Инстаграм главный канали Ӯзбекистон Олға. Салом алейкум, ҳаматон хуш омадед. Ҳазор раҳмати калон барои дастгирӣ. Салом алейкум, ака, ukalar. Hammangiz xush kelibsiz. Hammangizga kim yutgan shu o'yindan, hammangizni tabrik qilayman. Xo'sh, hozir efir qilayman, qilyaptiman. Hamma kim yutgandi, hammasiga звонить qilamiz, xudo xohlasa. Прямой efirga. Салом алейкум, бародароҷон. Ҳозир ҳам эфири маро хушрӯ тамошо кунед. Касе ки бурд кардаги ҳам бозима, мошина, чизе ки аст, ҳамашта ман занг мезанам. Эфири маро хушрӯ то охира тамошо кунед. Мефаҳмед, ки киян, ай куҷо ҳастанд. Ма прямой эфире ки бозӣ гузашт, ҳамада занг задаги будем, худтон медонед. Бо дар пеши шумо эфир гузаштагӣ, оли ман ягон одами бурд кардакати оли занг назадам. На вақт бекортар шудем, гуфтем, як эфир кунем, прямой эфир занг занам, ку гап занам, киян, чиян, ай куҷоан. Хуб, зинда бошен, мардуми Тоҷикистон. Ҳазор раҳмати калон. Акай ма, касе ки билет мегира, айма марҳамат, бигиред. Касе ки намегира, акаҷон, ихтиёр дар худтон. Айма ягон каса маҷбур намекунам, акаҷону. Барои мо салом алейкум, салом алейкум. Касе ки бовар дора мада, акаҷону, билет бигирен. Касе ки бовар надора, илтимос, билет нагирен. Барое ки хайр гуфта гирифтем, бигирен, акаҷону, хайр гуфта нагирифтем, нагирен. Барои ҳамин бозӣ хайриявӣ, касе ки билет мегира, нархи билет ҳамон 8 сомон истодагиай. Бозии навбатӣ бисёр мошин намешавад, 20-та мошин, дута ҳамон мошини кабутак буд, ранги ҳамон дута мемонем, шад ду дунай, якта хонаи бе ремонт, бе ремонт, ки худтон баъд ремонт мекунен ша. Хуб, салом алейкум, салом алейкум. Шуд билет, билет дошт акай баха, 10 дона билет дошт, 10 дона, як дона ака билет, яъне ай Душанбе буда хонаи буридаги одам, ай Душанбе, мӯи сафед. Ҳоли ягон чита занг назадам. И чиба и чӣ шуд, мурдак Муҳаммадҷон? Не, занг назастину. Хай, биё, вайма вайфай кун. Салом алейкум. Эфир чӣ хел ашер, бачако, мардуми Ютуб, главный Ютуб одам, Инстаграми Ӯзбекистон Олға, Инстаграм, Инстаграм главный берустиҷаро сар даги набудаям. Салом алейкум, салом алейкум. Рӯйхати ғолибо дар Телеграм канал буромадаги, акаҷоно, дар Телеграм канал бибинен. Баъд нигоҳ кунед, дар бозӣ рӯйхати бо ҳоли бо мебурояд, рӯйхати одамое ки билет бур кардагианд. 2000 одамда бо билет метиҳем. Иншоалло, насиб ки касе боша. Касе гапи безе агар бинависам, ман чорни мекунам, хафа нашен, майлаш, бехафагӣ, шербачако. Ана, касе гапи безеб менависа, чорни мекунем, барое ки одами гапи безеб нависагӣ одам, шербачако, гап безеб нависагӣ одам билет надора якмаш. Бароям гапи безеб нависен, агар билетдоро бошен. Билет надор одам лучше дар ҳами чиё надорен, эфирои мада надорен, касе ки билет надора. Вайфай кати мурдест прямой эфираш. Хоб, салом алейкум, салом алейкум. Ку главный WhatsApp кати бирем. Бози нав кай ме? Бози нав, акаҷони ма, бози нав аллакай рафтеса, билет шарои кардистан. Муҳаммадҷоншон интернети кор накардистай. 56-а мебинем. Хуб, як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт. Салом алейкум, бародари ҷон. Худтон медонед, ки ман ҳамаи бозие ки ман оно пеши мардум нагузарондум, бо плюс ки одамое ки дар зал иштирок карданд, где-то як 20 000 сомон буд, шумо 18 000 сомон уҷа бо барои мардум тӯҳфа шуд, мардуми дуруни зал. Хуб, ин чӣ хел бозӣ? Бозӣ навбатӣ нархш ҳамон 8 сомон мешавад. Салом, акаҷони ман, кунед. Касе ки дар ҳамин бозӣ билет гирифта буд, ман шуморо гуфта будам, акаҷони ман, билет гуфта будам, ки то охири бозира, то ҳамин рӯзи 26-ума чанд қай ки билет бирава, ман бозиро мегзаронам, рӯзша алиш намекунем. Чанд қай ки билет бирава, ҳисоб мекунем, призора мемонам. Ҳама хеле буд, акаҷоно. 428 000 билет гуфта будам, 428 000 билет нарафт, 235 000 қати подаркош рафт, тамом. 228 088 дона билет тамом общий. Акаҷоно, мегӯянд, ки и ака гуфта, ки дурӯғ айбозӣ чуа записи финалу дар Ютуб нест. Акаҷоно, прямой эфир дар Ютуб ҳаст, дар Инстаграм ҳастай, шербачако, ҳамаш ҳастай. Ютуби и Ютуб на, шербачако, соатш бисёрай, 21 ҳазору чанд просмотр дора. Ютуби Беҳрӯзтиҷи 01-да 27 ҳазор, 29 ҳазор просмотр дора. Хуш, Инстаграмда Ӯзбекистон олғада ҳаст, Инстаграми Беҳрӯзтиҷи 01, Беҳрӯзтиҷи главный ю, шербачако, Беҳрӯзтиҷи сета ҳаштоду ҳамашта финалом истодагиай, акаҷоно, ҳамаш истодагиай. Очи ҷонтон шава. Бод капсуло бардори, капсуло ҳамаш неми, вақте ки бозӣ гузашт, капсуло варда пушти дар мондагим, неми коридор омда, ҳамаш истодагиай. Любой кас биёд, шубҳа дошта бошад, билетҳоро бибина. Салом, чӣ хел билет гирем ай бозӣ нав? Во алайкум салом. Дар WhatsApp нависен. Хуб, яъне билета бигиред, нархи билет ҳамон 8 сомон. WhatsApp мо чорта: 992 915 28 28 91, 902 61 62 62, 907 902 900 207 61 62 62, 206 61 62 62, 17 80 80, 936 плюс 998 кати сахара мекунем. Номери Ӯзбекистон монай. Хонара ки хонара ай Душанбе як одам буридак, дар ҳамонҷа ҳам қама гуфтум, барои мардум як сюрприз кун. Як мардак ҳам қа мегум, барои мардум ягон чи хайр, ягон сюрприз кун. Хуша ба караки андохтан гирифт, настроение м гирифт. Хай, чӣ хеле бародар, шоҳҷоизаро задай, шоҳҷоизаро задай, бе настроение гап зад. Гуфта ки барои ин ки ман гуфтум, шаку ту ай ма велик буриди, бе настроение гап зести, бе настроение гап зад. Ман гуфтум, бачако ҳам қадар саҳми худшона гузоштан дар ҳамин бозӣ, ягон сюрприз кардани ҳасти дар мардуме ки саҳми худшона гузоштан. Гапа дигар стол метиҳад да ҳами чӣ хеле хаям як 100 сомон ақаллан барои мардум хайр мекард. Ҳамига чӣ буд? Хуш, иҷа агар яке ман буду, хусурбачаҳом ягон таш навистан, ман чор мекунам шумо, хафа нашинед шумо, майлаш ҳаққонида. Касе ки гап дора, марама дар личка бинависа, ответ метемша. Билетдор дар личка менависа. Дар номером 500 мондагӣ ҳаст. Зинда бош, акай Умалиҷон, зинда бошӣ. Касе ки бовар дора, акаҷоно, бигире найма. Касе ки бовар дора, илтимос, акаҷоно, нагире найма. Барое ки ман гуфтам ку, шербачако, одамое ки хайр гуфта мегиранд, бурд мекунанд. Одамое ки дилшон сиёҳай, шербачако, дил сиёҳ шуд, як каси дига бирид, яъне хуб, барои ҳамо хел мекунем. Хафа нашин айма, бародарҷон, хафа нашин айма. Касе гапи лишний зад, чор мекунем, ча рафтан мегира. Ҳам хел нест. Ман ҳам қадар бозиро чёткий гузаронам, дар пеш халқ гузаронам, ҳама қадар ҳаракат кардам, ки бозӣ чёткий шава. Ин қадар давдав, чанд қай ки билет рафта буд, ҳамашта ҳамун мошинаро мондум. Бо як хел бародаро ҳастанд, намефаҳманд. Хай, касе ки намефаҳмад, бародари азиз ман, лучше айма билет нагирен. Одамое ки мефаҳмед, одаме ки даст ба хайр бир, одами бахил нагира. Барое ки ҳамин кабутак чорта наҳа Ӯзбекистон задай, мардуми Тоҷикистон як хелеш бахилӣ кардистиянд. Илтимос, ҳам хеле миллатпарастӣ накунед, миллатпарастӣ накунед. Барое ки ҳаматон айма билет мехарен, яктатоне, ҳаматон. Биё, ватсапоро биёр, дона дона. Ҳозир ман занг мезанам одамои бурдкардагида, мошин бурдкардагида, призои инамҷа ҳозир рӯйхатош ҳаста. Мошин бурдкардагида дона ба дона занг мезанам, шербачако. Ай рӯзе ки рӯи финал ман занг задагим шуна, ягон бор то ҳозира занг назадам ягон ташта. Кадомш занг занам? Болагиш кати главный заряд мошоша не, 6% заряд. Биё, биё, зармон, биё. Кай занг занам, биё. Шербачако, шумо бинависед, ки ай кадомш сар кунам занг занира: ай хона, ай мошини кабутак, ай Опел, ай Нисан, ай кадомиш сар кунам занг задана сар кунам дар прямой эфир? Ҳоли документҳои ягонташо намедонам, роӣ кардан, роӣ накардан документҳои худшона. Дар прямой эфир занг мезанем, документҳошона мегӯем, роӣ ку, чӣ хеле ҳаст, дар прямой эфир гап мезанем. Мешава ки як бор бинависен. Акаҷоно, нигоҳ кунед, як хел мега, билет бисёр. Акаҷоно, як дона, як дона мошин Ҳамин кабутак чорта нӯҳ чандта билета, ина ман ҳисоб кунам тона, беғарзае ки яъне бо уҷа расход дорум, исту беғарзае вай 250 000 сомон тақсими 8 ҳамхел аст. Бе подарка 31 250 дона билет фақат як мошин мешавад. Як мошинаш, хонара ҳисоб ку, ин мошина ҳисоб ку, Митсубиша ҳисоб ку, хоб, баъд иша ҳисоб ку. Ина 31 000 боша, бо 3000 подарка 34 000, 34 000 200 чанд дона билет фақат як мошин мешида. Фаҳмидем? Хона худаш шасту чанд ҳазор билет мешавад. Худтон ҳисоб кунем, просто так нест, акаҷоно. Ма дутага Мерседесе ки қати Митсубиши, БМВ қати Митсубиши мондагӣ, мошини худ мона, як чая худма, чаякам. Просто так вақте ки ҳамаро дар бозӣ мондум, пулша фақат ман реклама кардам, тамом. Ман нагирифтам пули ягон мошина, бародарҷон. Кабор бинависем. Касе ки бовар надора, илтимос мекунам, ё нагира билет. Рӯйхат бурдкардагӣ дар Телеграм канал ҳаст. Дар номерои 500 сум буридам, ҳамуда дар бозӣ мон. Акай Берӯз, хайр, ба пеш. Эмомалиҷон, азор раҳмати калоне. 500 сомон буридам, мега, дар бозӣ нава. Гап нест, дар Ватсап касе ки чек задагия, дар Ватсап нависем. Пул боша пул, билет боша билет, акаҷоно. Ха, душмано ҳар хел нависан мегиранд, барое ки ин бозӣ честный тарин дар гуфти гапҳо байни ҳамин бозӣ ба ҳамин нархи наво. Аки дигарҳоро ман ҳечи намегӯм, ба нархи навои худам, да, ба нархи навои худам чёткий дар пеши мардум бозӣ чёткий гузашт. Ай Ӯзбекистон омадан, ай любой ҷо, гуфти гапҳо, омадан, бозӣ маро ай пеш тамошо кардан. Бозӣ ман реальный ша нишон додам, честный ги бозӣ ман нишон додам. Хайр, ки мардум чеки мегӯяд, одамое ки набуридан, хай, шабашаку, ин насибай. Одаме ки якум ҷо билет дошта, якум ҷо буд, шербачаҳо, шаш, қариб 6000 билет дошт, як дона билетш буромад. Одамое ки задан, ҳозир бисёрш ай 10 донагӣ задан. Баъд одамое ки пул задана, дига чи задан, шербачако. Хош, вай ай 10 дона як дона билети амин задагиё. Баъд одамое ки пул задан, подарка ш бисёр задагиай. Ай 10-та мегир, як дона подарка мерава, ҳамо задагианд. Хуб, хай, шумо бинависен, ку ай кадом, яъне буридаги одам занг занам, ман сар кунам. Як бор бинависен, ман ай ҳама одам, шербачако, занг занам. Одамо бисёр мара занг зад, одамо бисёр занг задистанд, ку як бор гап мезанам. Боши, боши, мо назадем. Хай, чеки боша, касе билето чанд ака? Як глава бихон одаморо ки буридаи. Ай як глава бихонам ё занг бизанам? Барои ки бисёр одам мумкин надонад, ки буридагия, мумкин эфира тамошо кардаги набоша. Баъд як бор биё дар шумо бирасонам. Касе ки эфири маро тамошо кардаги нест, сай тамошо кардан мехоҳад, намедонад чӣ хел, ай куҷо биёва прямой эфира, шербачако, нигоҳ кунем, ман Ютуба нишонтон метем. Хуш, Ютуб да мезанен Беҳрӯз тиҷи, Беҳрӯз тж, ам Беҳрӯз тиҷи бизанен. Беҳрӯз тж. Вайфай телефон безеб кор кардиста. Ягон телефон дига ҳаста, мамаҷон, вайфай ти? Не, и созан точка ду телефон сета ҳаштод мондагим. Хош, ай худам да иша, иш да иша, чорта шӯрачо, ма чорта боз эфир кардам. Чем занг задан, бихон. Мехонам. Хуб, баъд занг мезанам шумо, ака, шумо бубинед ку варақи ман. Биё, призое ки чора, хай, сум помош. Нигоҳ кунед, рақами 18874, Сайбурҳон, шоҳҷоиза хона задагӣ естен, Сайбурҳон. Хуб, рақами 116 786, Манижа, номерои Тоҷикистон, кабутак чорта наҳа задагӣ. Хуб, 87 165, подарка барои падарам, шоҳҷоиза Ниссан сафеда задагиай. Хуш, 168 314, Б84, Митсубиши Аутландер задаги, номерои Ӯзбекистонаиш. Хуш, 115 45, Солеҳҷон, БМВ ра задагиай. Хуш, 144 757, Салом ном билеташ, Опел задагиай. Хуш, 54 938, Мудассир нависагиай, Опел задагиай. 68 584, Марьям нависагиай, Опел задагиай. 52 385, Ғафурзода нависагиай, Опел задагиай, номерои Россия. 78 65, Туфа нависагиай. Хуб, 200 сомон иш шоҳҷоиза. Ина нахондум. Хуш, 112 284, кабутак чорта нӯҳ кабутак нависагиай, шоҳҷоиза Тойота БЗ чора задагиай. Ина шабаша, ина шоҳҷоиза хона. Ин ҳами сеташ худаш, ҳами сетар агар намемондум, ҳами сета шоҳҷоиза нами 40-та мошина пулаш мешид. Чаро чако ай ҳамада бисёр хона, ҳами сета мошин қиматанд: 252 000 иш, 250 000 иш, где-то пансаду чанд ҳазор ғалтид. Барои ҳам, шербачако, просто так и пулои шумо просто так мондагӣ нестай. Ҳамаи пулои шумо ҷамъ шида хона харидагиём, мошин харидагиём. Хуб, биё, якта якта занг мезанем. Чӣ гуфтем? Ман ҳоли ягон тишкати гап назадам. Айн баъди финал ягон тишкати гап назадам. И 100 сомона, 200 сомоно ича хай дар рӯйхат ҳастанд. Баъд ман занг занам. Озӣ не, 100 сомона, 100 сомона мегум, 100 сомона дорум, 200 сомон, 300 сомон, пылесос, телевизор, телефон, холодильник, ёш ҳамаш дар рӯйхат ҳастанд. Марҳамат, будурин, тамошо кунем дар Телеграм канал. Акаҷоно, агар ки ман 40-та мошин мемондум, бояд пансаду 428 000 билет мефурӯхтум. 235 000 билет рафтага, хитон медонед, акаҷон. Фақат илтимос, хайр гуфта бигирен. Ма гирифтем, хайр гуфта бигирен. Ами ман шуморо гуфтум, ами харид, билет харид шумо аз зависит аз шумо мебарад, тамом. Честно гузарондан зависит ай ман, тамом шуд. Дига касера фора, марҳамат, биён, дар бозӣ ма иштирок кунед, хитон бозӣ мара пеш барен. Хитон дидем, ки залда чанд одам омад. Бовар ки, зал медонӣ, чӣ хел тинтарақа, чӣ хел вақтхушӣ, чӣ хел. Бовар ки, касе бовар надоре, илтимос, нагирен айма билет. Илтимос мекунам, акаҷон, касе ки бовар надоре, нагирен билет. Мегирифтаги одам пурай, фақат честный одамо билет бигирен. Касе ки айхона бигӣ, биё, айхона бигӣ, ку ай кадом сар кунем, гап занен. Хона, кабутак чортана, занг задан сар мекунем. Бисёр одамо дидагӣ нестанд, ки зазаги дидагӣ нестанд. Барои мо ку як бор гап занем. Ман дидам, гуфта: «Акай, вот то овоша, зинда бошӣ, вар дорум». Ҳазор раҳмат, Сано, зинда бошен. Каранг буда бароям. Не, ма барои чиз баъзе вақт ҳами мошин мезананд, хона мезананд, ма мегум шона: хайм, сюрприз барои бачаҳо чи кунед. Хай, ма пешаки гуфтагим ам хеле аст, акаҷоно. Любой ай бозӣ ма касе ки билет мехара, мошин, хона мезана, ай ҳамон мошина зад, дар прямой эфир ягон касда хайр куна. Ин подписчико да ягон та буга 100 сомона, 200 сомона тақсим куна, 1000 сом, 2000 сом. Хонара зада, даже нагуфт, ки ҳами 1000 сомон мардум да хайр кунанд. Ҳам қас сахтам раст, ҳам қаҳрам кас бачако, ки телефонро дараш куштум, гуфтум: «Тағои, бики, чеко тароӣ кун». Хари панҷ шаш бор гуфтум, ки ай мардум дар ягон чи ки хай хирсан шаванд, сайми хушон гузошта. Баъд ҳол ку мебинем, ку чӣ гапай. Ҳам қабовар ки, шербачако, зиқ шидам. Ай ягон тишаш не, ами хонае ки шоҳҷӯзара зад, дар подписчико ягон сюрпризам накард, як сомон нақалан гуфти гапо хайр накард. Хай, мебинем, агар даст ба як эфир каси ишай худаш кати сартим шай сар додам. Эфир чӣ хел, шербачако? Билет мон, ҳафт мошин нафаҳмидами. Ҳа, янги уин бор ака, рӯйхати ғолибонро ай куҷо биё? Ай Телеграм, акай Накимҷон. Акаҷон, 9:30 дам асар кардагим, 2 шаб набуд, хеле 2 шаб дур омада тамошо кардагӣ. Бозӣ ма то саҳара давом дод. Ма дальше бозӣ бепулак сар додам. Одамои дури залда, агар касе дида бошад, дута барабан истодагиай ку, дута барабанай, ҳамун дута барабани бозӣ кардиста буд, шербачаку. Ҳамун дута барабан одамои дуруни залда, просто отдельно ма бозӣ сар додам. Телевизор, пылесос, конвертои пулӣ додум шуна, ӯ отдельно пули призо шумо да дахл надорад, акаҷоно. Як хелтон нависем, ки фақат дар оҷа мошин нест, дар оҷа Барабани калон тов нахӯрдеса, чи ба барабани майда тов хӯрдеса, тамом. Акаҷон, уҷа мошини чӣ набуд дар бозӣ, фақат барои мардуми зал дуруни омадагиҳои дар бозӣ мара реально честный ги мара дидан омада будан. Ҳамода хонара сар мекунем, ку мебинем, чӣ гапа, чӣ гап нест. Ҳамин одамда ман занг мезанам, бо мегумша, ки мефаҳмонам. Ҳамхеле, ҳамхеле, яъне палбум бо ҳамин одами буркадаги барои мардуме, ки набуридан, ягон сюрприз кана. 71, 79, 79. Ака, Телеграм мегум, кадом Телеграм даҳай? Телеграм дар Ватсап ё ки дар Инстаграм бинависа, рӯйтон мекунам, акаҷон. Иҷа ссылка ша рӯй карда мешавад. Ту хурсанд хурсанд кун ӯ бечора. Ака, мардума ту хурсанд кун. Нафаҳмидам, чӣ гуфтист. Хуш, 79, 79, 97, 97, 79, 79. Кадом рақам? Ку биё, Ватсапро биё. Кадом Ватсап дан? Биё ку, даиҷа як Ватсапи дига там ира ту. Отабек, занг задем? Бинавис, срочно занг зан, бугӯ, срочно биё, бугӯ. Ку будро хонаро бин, телефон дар хона инобша. Ин хона бурдаги одам чекоша рӯй кардаги наша бирако. Ҳол ма қатиш гап назадам, намедонам, инҷа чӣ нависагай. Алло, салому алейкум, акай Берӯз, сози хуби, саломатӣ хубе? Акай Берӯз, бахшиш, ака, шав камтар ҳамя ду шав буд, хоб накардем, имшаб камтар хоб модад, я ховолу хесем, занг зед, ховолу гап зед, я сарпои гапҳом нарафтем, ака. Бахшиш, ва ака, ана гуфтем, ко бифаҳмем, чӣ гап хабар, ака, дар куҷо бибинем шуморо, дар куҷо бибинем, ту адресу дар куҷо, ака? Бардарҷон, як бисода, ака, ҷавоб те, ҷавоб те, қадар занг задай, бо голос када бошад. Ака, салому алейкум, сози, ака, хуби, саломатӣ хуба, ака? Ватсап дар ҷавоб бити, ака. Бой бачаҳои мо. Насиб, акаҷон, ами имрӯз эфир када гап мезана намаша, акаҷон, бега эфира, ака. Ҳамин бегоҳ эфира, ака, баъд маълум мекунад, чи хел меша, намешавад. Бале, бале, акаҷон, ам бега эфир мекунам, гап мезанан, ака. Ҳамура гуфтам, акай Берӯз, савол барои пешакӣ чӣ кунги, ягон гуфтаи гап зан, ки ягон приз мриз гамо биёрем да, барои ха гуфтем. Приза дар прямой эфир мекарди, ака, ягон подарка ка биёрем. Гап задам, нек, ака. Чанд рӯз пешакӣ эълон карда буд, ки 26-уми октябрда финал мешавад, соати 8-да. Шогирд дига чи, шогирд дига чи ҷавоб даҳед? Сар шуда буда финал. Насиб, акаҷонам, бега эфир када гап мезанам. Чат бисёр мешава, бовар кард, савол дига одам даи ҷавоб дода. Саломат бошед, акаҷон, якҷон ташаккур. Саломат бошӣ, ака, саломат бошӣ. Бароям хатам бифаҳмаш, акаҷон. Ака. Саломат бошед, акаҷон, якҷон ташаккур. Гуфта, ки пеш гап зане, кай рафтан кора, ягон приз баром, ягон подарка баром. Хай, ам приза дар прямой эфир барои подписчико мекард, ман хурсанд мешудам. Мара ягон даркор нест, просто подписчико да реквизитоша полно гирифта, рӯй кардай, 80 сомон рӯй кардагай. Хай, хабар мегирам, ҳамаша проверка мекунам. Санграни, хай, билетош ҳамаш ҳаст рӯи хатда, худтон бинен чекош. Ҳозир ман видеовызов занг мезанам, ша гап мезанам. Ҳаматон тайёран, шабачаку? Салом алайкум. Алейкум ассалом, акай Беруз. Бахшиши бисёр ай худат, ай одамое ки дар он зал будам, бахшиш. Камтартари нашоти саломатӣ камтар чӣ набуд, безеб буд, ака, бахшиш. Бо бахшиш мепурсам, ҳамин бо камтартари чӣ ма нарафт, дастак рои гапзанӣ ма нарафтам. Охи, акаҷон, ман прямой эфир да занг задам, уҷа чанд ҳазор, қариб 6-7 ҳазор одам тамошо кеста буд, ака. Ака, ба худо, ака, ба худо қасам, бовар кина, ки як се сутката хова дидагӣ набудам, ака. Ҳамин хел ки ҳамон ҳоат соат 12 буд, ман ғалтидам, ака, хови диганам чӣ гуфтам, ба худо, ба гапҳои тари пушаймон шудам, ака. Баъд сарим ки башам ба сар кардам, ки ҳамин мардак ман айтад, ман ягон чӣ накардам, акатон. Ҳамин истимат одамое ки ҳастанд, бо мо, ака, 5000 сомон тари ҳамашта чӣ кардам, ҳисоби мо, ака. Мо, ба худо, ака, барои нашоти сум пунҷи иншолло, ака, гуфтаи чӣ нестам. Мо просто камтар тари нашоти ҳамин се сука хоб кардам, саломатӣ тари соз набуд, ака, да. Хоб. Агар ки мо, ака, иншолло, ҳамаш ҳамаш аз дом метон, худо, ҳамаш ҳамтар ранги мо ака бурд кунанд. Гуфтаи гапзанон, ки канали шумо тари канали фиреба чӣ нест, акаҷон, 100%, ака. Ҳозир, акаҷон, ам прямой эфир кардистам, а чор канал кати прямой эфир кардистам. 5000 сомон ҳисоби мо, ака, шуда одамое ки дар бозӣ бозӣ ҳастан, ака, гуфтаи гапзанон падарка, ака. Хоб, як бор якам мепурсам, номтон чи, акаҷон? Номи ман Саид Бурҳон, ака, Саид Комилов Саид Бурҳон. Ай куҷо мешаванд, акаҷон? Ман ҳами Душанбе, ба пеши Мардон хонам, ҳамуҷо квартирантам, ака. Квартирант? Хоб, мард куҷошта? Ха, хона да ягон дом, ягон рақам пақам дора, ягон кас мешиноса дар ҳамҷа, ки бинатона? Борба 64 квартира ҳисоби, ака, пеши гулфурӯшои Мардон, магазин Диёр, акаку, пеши ҳамун дар хонам. Акаҷон, чӣ корае худат? Диёр. Ман, ака, шоферам, ҳами шоферем, ака, маза мекунам. Зинда бошӣ. Чандта билет айма дорӣ, чанд сум гирифтагӣ, дар ёдат ҳаст, нест, кай гирифтагӣ? Ака, че карои кам 80 сомон, акама, ай Душанбе сити дар 880 тета 80, ака, чӣ гирифтагӣ, ака. 80 сомон гирифтагӣ. Ман прямой эфира занг задам, гуфтам, чанд суми гирифтагӣ, гуфти, 10 сомонӣ гирифтагим билетора. Билетои ма 8 сомонӣ ай. 8 сомонӣ, ака, ана гуфти 10та, ай 10та та подарка гуфта будӣ. Бале. Ҳами мардум ая борга чӣ гуфтани, ака, ина мардум ҳама тамошо кеса хита, ака. Гуфтаним, ака, ака, гуфтаним, ака, ки айн бозӣ буди дароғ реально, ака, худованд ҳамаш ранги ранги моната бурд кай бозӣ, ягон и бозӣ ама пеш ай монданам тамошо мекунам, чанд каса мошин пошин додем, чӣ кам мехад, таваккал ба худо ку, ҳар тоем ягон насиб, ягон хона, мошин мешам. Беҳрӯз. Ҳами як хелеш ҳамиҷа менависа, ки мега, ки мардума фареб кардем, мега. Ҳамиёра чӣ гуфтани, ака? Ҳай, баъзеш хусурбачам, ай баъзеш аку просто ҳам хел менависанд. Чӣ гуфтани ҳами одам? Ака, ака, ягон бозӣ адами бозӣ адами гуфтаним, гуфтаним, ака, ки бозӣ, ака, рушод бозӣ намекунад, ҳамаш рафтест, ака, 100%, ака, бозӣ дурӯғ нест, ака, бозӣ 100%, иншоалло. Як борга такрор ка, акаҷон, часпид да. Мегӯм, ки бозӣ, ака, 100%, иншоалло, туғри, ягон бозӣ фиреб, ягон чи нест, ака. Бозӣ худаш мо фикр мардак. Бозӣ кард, чӣ хел фиреб чи пеши ма бозӣ кесоз. Хоб. Дигар каналҳои хел бозӣ нест, бозӣ на бозӣ хел ака, тари рӯшот бозӣ, ака. Барои ма ҳаракат кардам, акаҷон, ки бозӣ чоп шавад, бехато шавад. Просто, акаҷон, ки ҳамун вақте ки ман хита чанд бор гуфтум, чанд бор ҳамун ҷаки гап гапи уне гуфтум, як мардум як сухан, ки як ягон ақаллан як 100 сомон да барои мардум як сухан мекардӣ, хуб мешид. Маҷбурӣ нест, просто, ака, подводить кардӣ пеши мухлисо ҳамура. Акаҷон, бояд ами гапзанӣ ва бояд хел мефаҳми, хел ма гапзан бояд, ман хел ҳис мекард, ака. Ман агар саломатӣ сосарем, ака, ман чӣ намекардам, ака. Э, мар як хелш гуфтесам, ки и одам билет надора. Як хелш гуфтан, и билет надора, ҳам хел буридагиай, и хелай, ӯ хелай. Ҳам чи гуфт, ҳама аз душанбе чек ба пафта, ака. Ман гуфта гапзанам дурӯғ бошам, ҷони номурои ман хада нироғи ҳукумат чӣ мекунӣ? Акаҷони ма, дар ягон ҷо замин, хона дорӣ худат ё ки надорӣ? Худат ягон ҷо замин, хона дорӣ, надорӣ, акаҷон? Не, хона не, хона надорам. Ё хона, квартира, хоб гуфта чи, дар квартира зиндагӣ дорем ҳозир. Хай, иншолло, ин, акаҷон, насибат будай ҳами хона, иншолло. Бисёр дуо кардагӣ, ба фикрам, насиб будай хона. Ака, як гап гум, ака. Ина мо хатиам я бача дорам, хатиам шитагидам, бозӣ тани тамошо дорем, ака. Ака, ами пас ами хона, яке хона ҳамон гап камра дангал ки вақт ами сума хай, таваккалш ба Худо, ши чи наст, хай, ба 80 сум буда, охе. Зинда боши, акаҷон. Ина ма бо номеротон дар рӯи экран мемонам, касе занг мезанам, реально чизе ҳаст, ҳамонро бифаҳмон, акаҷон. Хай, бо ма худам зангтон мезанам. Бози нав рафтеса, уҷа алака бачаҳо билет гирифтестиян, акаҷон. Ман худам, акаҷон, иншоалло, бо қатон о ин ами. Я бародарам мега, билет мега, бигирам. О, биги, ҳами любой ватсап мона, чорта ватсап дорем, ҳар чорта ҳамун чека парта, любой таша билет мерава, акаҷон. Аммо 885 388 парта мешава? Мешава, мешава, акаҷон. Баъд чекшами ватсап мона рӯй кун. Дар ҳаштомуна, ака, мо дар ватсапш менависед, шумо мепартод, чекота тамоша рӯй мекунам, ака. Алҳамдулилла, яри 100 рубл, ака. Гуфтаи гардонши ин ҳаму айрам айвонаму мо берӯз беҷан, акай мо, Худо баракат. Ҳазор раҳмат. Худо бо. Ха, ман худам, акаҷон, раҳмат, ман худам занг мезанам то, акаҷон, ман худам занг мезанам, ман билетутам ҳамаш, акаҷон, чико, худам занг мезанам, акаҷони ма, худам занг мезанам. Ягон кас, ягон каса пул нати, акаҷон, худам занг мезанам, мефаҳмонам чо кадам дар кор, акаҷони ма. Майлаш, ягон тарафи берӯзум ягон чӣ гуфтан, акаҷон, ягон каса пул напартои бо. Қабул, 100%, акаҷон. Зинда бош, акаҷон, Худо нигаҳбон, акаҷон, раҳмат, ман Худо нигаҳбон, зинда бош, акаҷон. Хоб, ина, бачаҳо, номерош, марҳамат, занг занед. Бо тарзи хона қабулкунӣ чӣ гап меша, намеша, акаҷон, бо ман видео мекунам. Ина номерош, занг занед. Мега сюрприз барои подписчико букун, мега, одамои бурд накардагида. Ҳазор раҳмат, ки ҳамин номерои хона бурдагӣ буд бароям, акаҷоно. Ин ҳами ака ҳози гуфтеса, ки ман фикр кардам, ҳози ака ягон багат яй ана бароям занг задум, нимкола хов гап зад. Мега, 3 рӯз хов карда набудам, квартирантам, на хона дорум, на замин дорум, ягон чи, ягон ҷода надорум. Просто бачаам гуфт, ки бия, ин билет бигир, як хона мезанем. Ин таму бачаш ки гуфта, гирифта, хона задай. Салом, бихудо, куҷо шуд бозӣ? Чӣ хел гузашт бозӣ? Нафаҳмидем, бозӣ надидем, ҳамаш дурӯғ. Акай Эрки Бобоҷонов, акаҷон, ҳамин қа мардум тамошо кард, акаҷон, худат тамошо накарда меги. Охи, акаҷон, рӯйхатам, касе ки мега рӯйхат нест, рӯйхат дар Телеграм парфтагим, рӯйхати билетҳо ҳаст, рӯйхати ғолибо ҳастай, ҳамаш ҳастай. Касе ки менависа, ё ҳамаш, хай, фаҳмидем, киян. Билет надоранд, ҳунари билетхарӣ надорану ҳар тараф меоян, менависанд, ки мара помех батиҳанд. Ҳамин бозиро хеле помех доданӣ буданд, ки натонистанд. Нашуд иш, нашуд ус, нашуд ис. Документҳои ман 100%. Душманон, беҳуда ҷон наканед. Ба Худо қасам мехӯрам, акаҷоно, ҳамин пешаи финалам мара ҳар хел карданд, ки ман бозӣ мегузаронда натонам. Ису, ису, ус. Хай, фаҳмидем. Любой хел документ ман нишон додам. Ина, бачако, ман литсензия дорам, ман налог месупорам. Амқа помех шид, лекин иншолло ватани ободмон, шукри ватани ободо мекунем, шукри ҷаноби олиро мекунем, ки ҳамин документа, ки дар ватанат налогша биспор, ҳами хиёнат накун налогу дига чида, иншолло, ки ягон душман пешпой дода наметавонад. Душмана шикаста ҷақида мере. Барам, шербачако, бахилӣ дар кор неста. Ягон кас бахилӣ накунен, акаҷон, ягон каса. Ҳамин самый главный: ватанда хиёнат накунен, падару модарро хиёнат накунен, ёру рафиқа хиёнат накунен. Ай дасти душман ягон кор намеяд. Хай, ягон бадбахт боша, ҳо, мекишата, мепартояд, тамом. Инам қа кор мекунад, шербачако. Дигар ягон ҳамин документона чёт кунен. Любой кор да, чӣ мошина, чӣ бозия, чӣ бизнеса, документона чёт кунен. Хуш, вовремя биспорен пули налога, ҳама тарафа чизе ки ҳаст, ҳамин қонун қоидаш кати, иншоалло, душман. Бароям, акаҷоно, бо мегум тона, ман рӯзи бозӣ ай мақомотҳои дахлдор одам файро карда будам, омода дар онҷа иштирок карданд, бозиро ай пеш тамошо карданд, дар он ҷа назорат карданд, чӣ гап, чӣ гап нестай. Бароям, шербачако, касе ки чизе мега, марамат гуфтан гирин, фақат одамои билетдор буга. Одами билет надор, шербачако, мегум тонаку, ва бинависен личкада, агар гап дошта бошин ё ки дидем, ки бозии Беҳрӯз бомба шид, бахилӣ омадистай. Барои ватсап бинависем, марама. Хуш, баъд як гап дига мегӯм, баъд бо дальше занг мезанам. Одамое ки ай Тоҷикистон буруд кардагин, ҳаматон муборак шава. Мардуми Ӯзбекистон, боз бо ман ӯзбекиам гап мезанам, мардуми Ӯзбекистон бо бурд кардагӣ ҳастанд, илтимос, бахилӣ накунед, барое ки ҳаматон ман барои актив Ӯзбекистонро гирифтестам, Қазоқистона, Россияро, ҳамаро гирифтестам, ки бозии ма тез тез шава. Например, инами худат ҳозир ойлик мегирӣ, 10-та билет мехарӣ, ойлик дальше дига пул надорӣ гирифтанда. Билети ман ҳоли мондай. Агар худат бисёр бигӣ, ман майли, дига давлата, ай дига давлата билет намефурӯшам. Не ки ман мехоҳам, ки вақте ту 10-та гирифтӣ, ау давлат 10-та мегира, ай давлати дига 10-та мегира, аллакай 30-таш рафт, бо билетум тезтар тамом мешавад. Ҳамин активи баланд кунам, дар ҳама ҷо мошиноро биспорам. Касе ки бурид, фақат бозиам бо тезтар мегзара, акаҷон. Ҳамин сабаб фақат илтимос, розӣ шавед. Ҳо, медонам, баъди бозӣ ҳаматон зиқ мешавед: ман набуридам, и хел, и набурид, ӯ набурид. Акаҷоно, бо мегумтона, насиб ай билет бисёр мешавад, не ки хайр гуфта бигирен, акаҷоно. 8 сомон ай, ҳами 80 сомонда 11-та билет меояд, парфтамон ранги намеака, тамом. Ина 10 сомонда хона задай, представь ки 11-та билет гирифтай, хона задай, Митсубиши чиз, кабутак чорта ну ҳам 10 дона кати гирифтагиай, 8 сомон кати. Шумо фикр мекунед, ки оли дурӯғай, ба 8 сомон хона, мошин наметиҳан, акаҷоно. Просто шумо сумои ҳамин шумо ҷамъ мешава, хона мехарам, мошин мехарам, акаҷоно, ҳамин хеле мешава. Барои мо хуб, 100% гузашт. Билет доштам, наким тоғри. Миннатдорам, акаҷон. Акаҷон, комментарии шуморо нахондестам баъзеша, бахшиш. Ман чорта канал кати эфир кардистам. Ӯзбекистон олғай. Ака, укалар, салому алейкум. Ҳозир ӯзбекча гапирамаз. Мен уй yutgan bu odam, kvartira yutgan shu odam. Aka, ukalar, assalomu alaykum. Kim O'zbekistondan bilet olgandi, xayr deb olsa, kim yana oladi, xayr deb olsa. Tojikistondan xona yutdi, ana O'zbekistondan ko'k moshina yutdi bir qiz bola, qiz bola deydi, bir qiz yutdi. Xayr, бо ман гуфтам-ку, шербачако, ман хусурбачаро чор мекунам. Зинда бошӣ. Ҳамин сабаб, акаҷон, касе ки билет мегира, марамат, ай ман билета гирен. Касе ки намегира, ихтиёр дар хитон. Одамои билетгир, одамое ки ҳами бовар надоред, гуфти ҳам гапҳо, ки ман чӣ хеле қасам бихӯрам, сено гапи гап мезанем. Ба ҳамин сабаб, касе ки марамат, ай ман билет мехара, фақат Худо дидестай, ки ман чӣ кор кардастам, чӣ кор накардастам. Фақат Худо дидестай, касе чӣ коре мекунад, намекунад, чие ки мега, намега, Аллоҳ да месупорим, чор никада рафтан мегирем, тамом. Дигар ягон чи. Дар прямой эфир наша, ӯра ҳақорат кунӣ наша, ягон гапи лишний бигӣ. Хайо, дар личка бинависа, хай мебинем, маслиҳат мекунем, гап мезанем. Одамое ки душмани ман бошанд, мефаҳмем, мебинем, чӣ гапай. Барои публичный ҷо, акаҷоно, мардакин ё занакин, ё духтарен, ё апаин, касе ки набошин, ё ки кучуки қади раҳин, фарқ надорад, дар WhatsApp бинависен, дар Instagram бинависен, ман ҷавоб метиҳем, ҳамаша ҷавоб метиҳем. Ман ягон ҷо нагирехтаистам, ман дар ҳами ҷаем, Тоҷикистон даем, Тоҷикистони ватани ободи хидм даем. Эй шербачако, бинависен, биёем, бозиҳома проверка кунем, честный гӣ маро бибинем. Фақат, бардори ҷон, бозие ки ман ҳозир мондаистам, бози нав, 15 рӯз вақт, ҳамиқай хона мондум, мошин чанд қай мондум, 15 рӯз вақт, чанд қай ки билет бирава, ҳисоб карда призора мемонам, мегзаронам. Пули як мошин рафт, то 15 рӯза як мошин мемонам, мегзаронам. Пули 20 мошин рафт, 20 мошин мемонам, мегзаронам. Фақат, бардори ҷон, честный гӣ маро фақат касе ки бовар мекунад, билет бигирам. Касе ки бовар надор, илтимос, нагирем, барое ки ман ҳозир ҳамин қа мошинаро месупорам, Ӯзбекистон мебарам, месупорам, Ӯзбекистона худашта бурда, мошина дар хонааш бурда месупорам. Ма да ҳами рекламай, ма да ҳами билет мехарам, дамои бовар кардагӣ. Бароям илтимос, акаҷоно, бо мегумтона, ҳамин любой бозингар бозира монд, то рӯзи бозира чанд қай ки билет рафт, бозира мегзарона, призор ҳисоб карда. Ма пеш худто медонед, ки ма 40, 50-та мошин, 30-та мошин, вақте ки ҷошта билет барава, ҳамаша мегзаронам беташвиш. Боз ман хона мондам, хонаро айбозӣ мегирифтам, ҷошта 40-та мошин мемондам, қатъи шоҳҷоиза, сета шоҳҷоизаро мегирифтам. Не ки ман нагирифтам, хонарам нагирифтам, шоҳҷоизарам нагирифтам, истод, барое ки ма шоҳҷоиза одамо барои хона гуфта гирифтиянд, барои Опел, барои дига чине. Ака, ака, укалар, ҳамаиза кота раҳмат. Ӯзбекистон олға, Тоҷикистон ба пеш! Ӯзбекистонdan ko'k avtomashinani yutgan shu uchun faqat rozi bo'lamiz. Qanday betdi бози дигар, чӣ хел мешавад? Наврӯзи Фархорӣ зинда бошад. Кай Мирзоев фа, ҳазор раҳмат калон. Душманотам мешиносам, зинда бошед. Не, не, ма душмани хеле, чӣ бигӯем, душмани рӯйрост надорум, душмани рӯйрост надорум. Подпольный душман боша, ҳо. Худоро шукр, ягон каса бадиам накардам, намекунам. Касе маро мебинад дар рум, любой кас кати гап задам, ҳама кати муомилаи хуб, ҳама кати муомилаи хуб. Ман душмани рӯйрост надорам. Агар айқафон наздест ягон кас, ман душмани рӯйрост надорам, акаҷоно. Ягон каса ман душмани худам ҳисоб намекунам рӯйрост. Подпольный агар айқафон гап зананд, хай, мумкин. Ман чӣ фиреб кардам? Ягон чи ваъда карда будам та, апаҷон, накардам? Чӣ гап шид, ман нафаҳмидам. Ҳазор раҳмати калон, акай Фарроҷон, шумо дӯсто тори сарзинда бошед. Ҳазор раҳмати калон, ҳазор раҳмати калон. Моҳон ба ягон подарка нашуд? Иншолло, мешава, иншолло мешава. Ака, сиз билан қандай алоқага chiqqan bo'ladi? Akajon, WhatsAppga звонить qiling, yozing. Inshaalloh, xudo xohlasa, harakat qilaman javob beray, akajon. Shu biron biron WhatsApplarni o'zim javob beraman. Hozir o'yin o'tdi, shu nimani dokument qilamiz, shu hammangizni javob beramiz. Shu uchun, akajonlar, faqat laykni bosinglar. Xo'p, кадом мошина боз занг занем, шербача, гап занем? Эмомалиҷон, раҳмат, акай Берӯз, ба пеш, ҳама вақт сарбаланд бошӣ. Миннатдорум, зинда бошӣ. 40 мошин гуфта эълон кардӣ, одамада. Акай, ма касе ки бо мегум, бовар дорем, билета гирен, акаҷон. Касе ки бовар надорем, илтимос, акаҷон. Самое главное, ман нишон додум честный гӣ бозим, акаҷоно. Барои чанд қа билет мегирен, нагирен, акаҷоно, иш завис аз шумо мебарад. Ман ҳозир 100-та мошина монум, акаҷон, шумо 100-та мошина пулча партоед, ман 100-та мошина дар бозӣ мемонам, мегзаронам. Ман ҳозир барои 20-та мошини хонаи беремон мондум, ки хонаи беремон як баробар ай хонаи ремондорда арзонай. Беремон дар бозӣ навбатӣ мондум. Касе ки марҳамат зад, ремон карда худаш мегирад. Мешава, акаҷонам, хел ҳастай, розиен? Ҳамин кабуда ки чорта наҳа дидестен, ай ҳамин ай бозӣ навбатия дута ай мемонам, мешава? Барои мо, акаҷонлар, ҳамаги соғ болем. Насибай, насибай, акаҷон. Одамо ҷои якум, дуюм, сеюм. Билет гирифта буданд, 6000, 2000, акаҷоно, билет гирифта буданд. Хай, насиб як хелешта дута приз қати Инстаграм қати нависта буди, ака, ҷои дуюма гирифтагӣ. Мега, дута билетим буромад, мега, 200 суми, 300 сумини ам хеле, 500 суми задум, мега, телефон, телевизор ам хеле задум. Мега, мумкин ҳамун дута мошин мезад, мумкин хонара қати кабутак чорта мумкин мезад. Ин насиба, акаҷоно. Худтон диден, ҳамаша ман ҳисоб кардам, чанд қа билет дар уҷа бозӣ кард, ҳамаша ман коробкати рехтем, ҳисоб кардам ко. Сум бурд кади, барои ҳамин як бор хонед. Ака Бехрӯз, ма финала надидам, мада чанд кас занг зад, гуфт, сум бурд кади, барои ҳамон як бор хонед. Ака Бехрӯз, як бор, илтимос. Хоб, Меҳршод, Дилшод акаҷон, ассалому алайкум. Бурга чеки зада бошед, акаҷон, иншоалло, ман худам занг мезанам туно, худам менависам туно, карта партоем. Ҳамин каси задагия рӯйхата бибинем, бо карта партоем, пул боша, пул, ана чӣ боша, билет боша, бозинам билет. Ака укалар, ким yutgandi, WhatsAppga yozing, pul bo'lsa, pul jo'natamiz, yana o'yinimizga bilet bo'lsa, joyiga bilet beramiz. Xo'p, ку гап занед, ayting, yana kimga звонить qilay прямой эфирга? WhatsApp навис, номедонам, даромада номерои WhatsApp. Биям, ягон чида канал ҳастай, Мамаҷон, ссылка партои, ссылка партои каналода Беҳрӯз Тиҷи 01 да, Беҳрӯз Тиҷи главный да, ана Инстаграм, Инстаграм биё, ман бинависам, закрепить кунам, мешава ба фирма Инстаграмда. Биё, Инстаграм бинависам, O'zbekiston olg'a. Ай, хуш, +98, хуш, 36, ҳозир, 80 80, хуш, WhatsApp автотечка куштагӣ неста. Ват ват ват, отправить, хош, закрепить, чӣ меша, ана, прикрепить. Ина, акалар, WhatsAppni закрепить qildim. Kim O'zbekistondan bilet oladi, WhatsAppni закрепить qildim. Sherbachaka, hozir man иҷа нависта метавониста бошам, ина иҷа нависта метавонам, ман намедонам, ишта ихе бинависам, закрепить, закрепить сообщение, чӣ кунем, ютуба манам бридим, хеле зиқ шидам. Хаки, иншолло, Ёсинҷон, айбозӣ набубинака, рӯйхати бурдкардагиҳоро аяки бинем Телеграмда. Марди абр акаҷон, Инстаграмда ҳаст рӯйхат, чида, Телеграм каналда комментария приз нест, ҳаст, акаҷон, комментариям ҳаст. Иншолло, ман тақсим кардасам, кам кам тақсим мекардам. Касе ки бисёр комментар нависага, скриншот карда дар Ватсап, дар Телеграм, дар Инстаграм рӯй кардан гирин. 915 28 28 91. Касе ки билет гирифтасе, марҳамат, шабачако, 915 28 28 91. Yutuqlar ro'yxati chiqdi, akajon, Telegram kanalimizga bor. Assalomu alaykum, тинҷи, хоби, акай Бихрӯз теҷи? Ҳамин билетҳои нобурома чӣ мешавад, акаҷон? Ответьте, брат. Рӯйхат одамое ки билетш набуромад, билетош месӯза. Ана ҳозир бо 2000 таи дига бо одам шудагиум, ай бозӣ нав билет метиҳем, таи дига билет метиҳем, 4000 билет аллакай ай бозӣ нав подарка шумо дар рафтагиай. 4000 билет рӯйхатшо мебароя вайрам дар прямой эфир, ҳамаша хондагиум, агар аҳамият дода бошем. 4000 билет просто подарка бо барои шумо додагиум. Касе хай мефаҳма, мефаҳма, акаҷоно. Ҷои дуюм мегирифтам, билет доштум, 200 000 рублда билет харидум, общий билетум харидагим. Акай Бехрӯз, бояд ҷои дуюма мегирифтум, билет доштум, 200 000 рублда дар билет харидум, общий билетом харидагим 3150 дона буд. Ина, акаи Исроил, акаи Исроил дар Инстаграм навист, ки 3150 дона билет доштаед. Инами акаи, ба фикрам, ҷои дуюма обязательно яка гирифт, тамом, барое ки дига ягон кас алоқа набуромада. Ина, марамат, бо мегум, касе ки ҷои дуюм, агар ҳама якада билет бисёр дошта бошед, бинависен, доказать кунем, битем. Баъд нашава, ки ман ҷои дуюма якада супоридам, баъд ман дар алоқа бурое, ки ман иқа билет доштаму шумо мара надодӣ, барое ки ман намедонам, ки чандта билет гирифтагиай. Нами шумо менависем, ки ман ҳамин билет дорам, WhatsApp дам алоқа мебуроен, ман ҳисоб мекунам. Баъд ай рӯйхат ма оз намедонам, ки чанд та билет. Барои акай ма дар WhatsApp навис, ана ҳамун документ рӯй мекунӣ, че рӯй мекунӣ, акаҷон, рӯй кун. Опели сурхака қабул карда бигӣ, Опели хаҷибек сурхака қабул карда бигӣ. Одаме ки ҷои якума, Опели кабудак қабул карда мегирад. Одами ҷои сеюм, агар ҳамо ака бошад, 10 000 чанқа мебинем, уҷа Опел боша, Опел, пул боша, пул метемша, фарқ надорад, барои ки 10 000 гирифтай, як мувофиқи гирифтагиш сеюм ҷора метемша. Боз билет мегирам, ягон бор напурмад. Боз охирон бор 60 билет гирифтам. Билето бозӣ кундми ё не? Зинда ба, Шӯраҷон, ҳазор раҳмат калон. Хайр, ки насиба, як хел одамо якум бор гирифтестиянд, як хел одамо, хайр, чӣ хела насибай. Ҳам сабаб ман ҳоз бо мошинора месупорам. Бия, бо рӯйхат ку. Коғаз куҷо кардам? Ина, ина, акаҷоно, дар прямой эфир хама чиро нишон метиҳем. Ина, дестем, ина, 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 акаҷоно, дестена. И рӯйхати ҳамон одамое ки мошин задагия, хона задагия, рӯйхати ҳамо дар прямой эфирам, дар любой ҷо дар пошти номбурам рӯй мекунам. Просто бисёре баъд нишон додан бигирим, Ютуб маҳкам мекунам. Хай, Инстаграм любой хел мепартем, Инстаграм паро надорам, Ютуб фақат гап нест. Ман Ютубда эҳтиёт карда, эҳтиёт карда, акаҷоно, чӣ кардем. Хуш, салом, акай Бехрӯз, ман бурд накардам, чи Телеграм наметонам бинам? Метавонӣ, акай, Телеграм дорем, бинем. Телеграм надорем? Телеграм дорем, Телеграм канал дорем, Телеграм дорем. Баъд нигоҳ кунед, акаҷоно, ма бозима қариб 20 рӯз ё 15 рӯз пеш эълон кардам, рӯзи бозима, ки ҳама хабардор шавад. Баъд як бор дига чӣ кор кардам, акаҷоно? Ҳамаи одамо билетдор дам, ман СМС рӯй кардам дар Ватсапшон, дар чишон, рақами телефоншон. Ака, ки дар рафт, ки дар нарафт, ман намедонам. Общий бисту чанд ҳазор одам дар рӯй кардам, 24 000 одам дар номро Россия, Ӯзбекистон беҳисоб, фақат Тоҷикистон рӯй кардам номрошонда ки. Баъд дар Инстаграм СМС рӯй кардам, чанд қай тонистам, рӯзи бозира монда. Дар Телеграм рӯй кардам, чанд қай тонистам. Бароям, бародари азиз, ман ҳамаро ман хабардор кардам, ки биёен, дар бозӣ ма иштирок кунем. Бо именно бозии ма да ки биё иштирок кардам гуфта, бо приз мондум. Касе бидроя дури бозӣ, як билет подарка ай бозӣ бепула. Дар дури ҳамон зал иштирок кардан, телевизор буридан, касе дида боша, вағр чиғир шуда, иш бурид, уш бурид. Ҳамин касе омад, дуромад, як билет подарка. А як хел оила дута, сетам призам задам. Бачааш омадаги, оташ омадаги, занаш омадаги, ҳам хел ду сета призам задам. Хеле одам омада, 600 одам омад, 800 одам истодаги дури залда. Баъд даромад, биромад беҳисоб одамое ки фақат 2000 одам даромад, баромад омаданд. Баъд плюс ки Инстаграмда и қадар одам, Ютубда камушта 2000, 2500 дар як аккаунтам истодагӣ буданд, 700, 800 нафар дар дигариш прямой эфир истодагӣ буданд. Хай, ки общий як бигем, 100 000 одам тамошо кард мара, ҳамин бозима. Хари ана дидан, чӣ гапа, чӣ гап нест. Хай, касе ки бо далш бо билет мехара, марамат, бихаред. Касе ки намехара, акаҷон, ҳеҷ кара маҷбур намекунам, акаҷоно. Касе гирифт, акаҷоно, хайр гуфта гирем. Ака укалар, фақат хайр deb olinglar. O'zbekistondan yutdi, uchta moshinamizni O'zbekistondan yutdi, остальные Tojikistondan yutdi. Hech kim hech kimga baxillik qilmasa, akajonlar. Ko'k avtomashinani O'zbekistondan bir qiz yutdi. Xudo xohlasa, olib boramiz, topshiramiz. Shu yerda hamma nomerlar bor, kim yutgan nomerlari bor, ana shu yerda hammasi bor. Aka ukalar, бародарон, инҷа ҳамаи номерҳои ҳамин мошинзадагиҳо ҳаст. Ман метонистам, ки хонара намонум, кабутака намонум, безечора намонум, ҷошта 40-та дигам Опел монум. Лекин ман ин корро накардам, акаҷоно, ки барои шоҳҷоиза одам барои ҳамин иқа дил баста гирифтагиай, ин мина ҳамуро мақсад задай, ин насибай барои мо. Салом алейкум, сози дар куҷо, бозӣ дар куҷо? Ва алейкум салом. Бозӣ дар Кохи Лоҳутӣ, шаҳри Қурғонтепа гузашт. Холбоев омад зал, чӣ бурд карде? Холбор намедонам, чи холбое ки боша, намедонам, чӣ бурд карда, намедонам. Ҳамин гашта бихонед ҳамина рӯйхата, рӯйхат. Хуб, 18 874 Сайбурҳон хоназадагия, акаҷоно, ина мира. Хуб, 116 786 Манижа. Кабутак чорта чор, 112 284, рақами чорта нӯҳ кабутак нависаги номша. Шоҳҷоиза Тойота БЗ чора задагай. 87 165, подарка барои падарам, шоҳҷоиза Ниссан сафеда задагай. 168 314, БХ 84, рақами Ӯзбекистона. Ишам рақами Ӯзбекистона, ишам рақами Ӯзбекистон буд. Бологиш Митсубиши Аутландер задагай. Баъд Солеҳҷон, рақами 11 545, Опел, рақами Тоҷикистона ин. 14 470, 144 757, Салом ном билеташ, рақами Ӯзбекистона, чун Қазоқистона ҳамусона. Опел задагай. Хуб, 54 938, Мудассир, Опел задагай, рақами Тоҷикистон. 68 584, Марьям, Опел задагай. 52 384, Ғафурзода, Опел задагай, рақами Россия. 78 65, туҳфа ёш хай, пылесос у дига дига, телевизору дигарош ҳаст. Дар инҷа ҳастан ҳамаш. Рӯйхат дар Телеграм канал буромада. Ҳамерам теҷа коғазро. Баъд 2000 донаи дига, акаҷоно, одам, 2000 одам бо дар рӯйхат мебурои. Ҳамаш билет иҷа, ҳамаш, бародарҷон, хай беғазнаи ё ҳамаш конверти пулию дига дигаора задагани. Ҳамаш ё конверти пули, телевизору холодильник иҷа ҳастай. Ҳамаш дар ҳамиҷа ина, акаҷоно. Барам касе ки бовар дора, айма билет бихара. Иншолло, ки и бозӣ вообще зури бад мешава, барое ки мардуми Ӯзбекистонам бурд кард, мардуми Тоҷикистонам бурд кард. Даже як нафара гуфтам, ку Қазоқистон, аз Қазоқистонам бурд кардан. Ана ки фикр кунем, ки касе ки, илтимос, бовар мекунад, бигиред, касе ки бовар накунад, ихтиёр дар худтон. Ҳазор раҳмат. Ӯзбекча гапирам. Ким фақат хайр deb olsa, O'zbekistondan yutgandi. Nimani, ko'k avtomashinani O'zbekistondan yutdi, Opel yutdi, Mitsubishi yutdi O'zbekistondan. Ko'k moshin shoh joizamizni O'zbekistondan bir xotin yutdi, bir qiz. Faqat sog' bo'ling, faqat xayr deb oling, akajon. Kim yutsa, faqat xayr deb oling. Instagram, YouTubemizga efirimiz bor. YouTube, Instagramda efirimiz bor. Hammangizga katta rahmat. Shuncha davodav qilyapti, akajon. Faqat hozir uxlaganim kelyapti. Shu juda hozir ko'p SMS, WhatsAppga hammasini javob berib turibdik. Автотик бикуш, ма ишам бикуш. Автотикча чи ссылка и навомоша намешава. Бароям ҳазор раҳмат калон. Телеграм дар ҳамун Телеграм, ами любой таш сета ҳаштодам бинависен, ссылка и Телеграм рӯйтон мекунем. Телеграм 380 ё ки дар WhatsApp рӯй кунем, 915 28 28 91 рӯй кунем, Телеграм рӯйтон мекунем. Ман бароям шуморо чӣ мегӯям? Телеграмда обуна шавед, акаҷоно. Ҳамин обуна шудан ҳамон қиина ям будурем. Обуна шавед, баъдем хеле кофта намегардем. Ҳозир медонам, шербачаҳо, ки як хел хай зиқ шиден, зиқ шиден. Ман бурд накардум. Чӣ қадр дурӯғай! Мо рафта будам, иштирок кардем дар ҳандала. Зинда бош, акаҷони ман. Хайр, акаҷони, худ рафти, иштирок карди, диди худ. Хайр, ки ай пеш диди, чӣ гапай. Одамое ки наомадан, ҳарчи менависанд барои мо. Инҷа медроӣ, актуал инструмент медроӣ, приветствия ё ки нет на месте, ё ки быстрый ответ, дар любой чиза мондагӣ бошӣ. Нет на месте, инҷа меҷа мебарам, сохранить там. Буд навбат даф буда, дигаш мемонем. Ауш рафтан мегирам. У дигашта монда, одамо як бор нависаган, ку ушта мера. Хуб, ҳазор раҳмати калон. Акаҷон, бозии навбатӣ ҳамин 8 сомонӣ навбати билетай. Бозии навбатӣ то рӯзи финала, то рӯзи ҳамин 15 рӯз вақт, чанд қа ки билет рафт, ҳамон қа приз мемонем, бозиро мезанем. Розӣ ҳастен, акаҷон? Фақат честный, розӣ ҳастен? Пули хона биромад, хона, пули 10 мошин биромад, 10 мошин, пули 20 мошин биромад, 20 мошин. Самый главный, акаҷон, честный мегзаронам, тамом. Дурӯғ набод, дар пеши чашми одамо монд. Зинда бош, ака Гиромиддин. Фақат мегӯм, акаҷоно, бовар ка, ма ҳамин дар ҳамин WhatsApp баъзе вақт мешинум. Як хелеш мара дар WhatsApp як хел мошенник менависа, ҳама қадар таво қаҳр мекунад, ки мегӯм, ма дар таво чӣ хел честно гузарондум, ки фақат Худованд медонад. И дили маро, и кори мара Худованд дидистай. Қимора, чизе ки ҳаст, акаҷоно, Худованд дидистай худаш. Ман накунам ин кора, каси дига мекунад. Не ки ман дар пеши мардум гузарондум, миннат нашавад. Чизе коре кардам, барои мардум кардам. Ҳамн дури одамои зал омадагида чизе ай дастам омад, кардам, чен тонистагим. Ма агар панҷ, шаш бозӣ гузарондагӣ мешудам, ки ҳами бозии ма береклама рафтагӣ мешуд, ҳамун дури зал чанд қай ки омадагида, ҳамашта, бародариҷон, як телевизорое, як пылесосия, як телефоне, ҳамашта подарка мекардам. Лекин хай, занако да 100 сумия, 200 сумия, намедонам, гуфтам, бите, додан ҳамаи занакои омадагида. Бо одамое ки дар дури зал телевизор бурд кардан, просто бе ҳечи, бе пул, би билет, и бозӣ беҳисоб телевизор бурд кардан, пылесос, хуб, конвертои 200 сом, ай 200 сомонада кам набуд, бурд кардагида 200 сомон, 200 сомон. Просто омадан, дур омадан, як билет, як билет подаркашон кардам, дар лототрон партофтан, бозӣ кардан. Касе ки бурид, 40 дона приз дар оҷа буд, бо 40таи дига дар оҷа бо отдельно монда бо ваё бурд кардан. Ҳама просто розия, ки бо одамое ки ай рӯи, ай пушти экран тамошо кардена, ки намедонам, розӣ ҳасте, несте, намедонам. Одамое ки омадан, реальный бозӣ мара дидан, реально дидан, 200 баробар розӣ ҳастанд. Ҳамун мошини кабутак ма бурилам. Шоҳсанам апаҷон, шумо бур кардагар мошини кабутака? Мошини кабутак чорта нӯҳ да як бор занг занем. Кадом мошина бигӯен, ман занг занам, шумо бубинен, кия, чи ҳастанд. Ман ҳоли ягон таштақ дига гап назадам ку. Мошини ман ютим. Раҳмат ҳамаингизга. Инам апай Шоҳсанам мошина ютта, ҳамаизга раҳмат ёбта. Ҳамаингиз яна комментарий ёзган Ютубка нимага мен закрепить қилдим. Агар ким ko'rmagan bo'lsa, ko'rsa, shura yozgan shu apa, ки мен ютум. Ҳама розӣ bo'lsin, ҳама розӣ бошед, бародариҷон. Ҳами апашка мошина бурид, барое ки дилаш ҳамин мошин буда. Чӣ қадар ҳамин мошин маъқул, чӣ қадар чӣ буда, ҳамин мошина бурд карда. Фақат розӣ бошед, акаҷона. Барои бародарҷон, ҳаракат кунед. И бозӣ мада чем одамое ки 2-3 ҳазор билет доштанд, одамои 10 билетдор бисёри бад бурд кардан, 10 билетдор бисёр бурд кардан. Хуш, худтон нағз медонед, касе ки 10 билет дошт, билетҳои туҳфаҳош буромад, билетҳои туҳфаҳош бисёр буромад. Туҳфа, туҳфаеку вай туҳфаҳо ай 10 дона дона подарка ваё бисёр буромаданд. Бовар какаҷоно, ҳамин мегӯян, ки не, 10та даҳ даҳуму чи дар кор. Бисёр одам ай туҳфа бурд мекунад. 10та мегирем, якта подарка меравад, туҳфааш мебурад: телевизор, пул, мошин. Кадамда хурди насиб мад, ҳамин норозӣ. Акай зиёд касе розӣ нест, акаҷоно, гуноҳш дар сари худш. Барои чӣ? Барое ки ман вақте ки эфир кардам, ман вақте ки бозӣ мондам, акаҷоно, касе розӣ намешава. Вақте ки бурд накард, розӣ намешава, ай бозима билет нахарем. Касе ки розиай, ай бозима билет бихарем. Касе ки розӣ нестай, нахарем, ки чунки як одами дига бурд мекунад, ту бахилид меояд. Вақте ки бахилид омад, яъне агар ки реально, чӣ мегӯям, ҳамин бахилид омад, фикр мекунӣ, ки одам да насиб намекунад. Не ки ӯ одам да пул насиб мекунад, барое ки ӯ одам хайр гуфта гирифт, худаш хайр гуфта гирифт, мошина зад. Вақте ту хайр гуфта гирифтӣ, ҳозир отказ мекунӣ, ки ман не, ман розӣ нестам, и шербача медонӣ чӣ мешавад. Хайр кардӣ, хайрта миннат кардисти одамда. Ҳамин сабаб, акаҷоно, ай бозӣ навбатин бо мегумтона. Нархи билет 8 сомон. Як мошин чанд қа билет меша, худтон медонед. Як Опел 2500, 2700 билет меша. Як Опел, як хона чанд қа меша, худтон медонед. Чанд қа ки билет гирифтед, ҳамон қадар ман бозиро мегзаронам. Шумо хайр гуфта бигиред. Самое главное, честный бозиро биёин, бибинед. Ман воима намекунам, и хелу хел дар дуруни хона истода, дар паноҳӣ гузарондаву воима намекунам. Худтон биён, реально айпеш бибинед. Ман дар кор неста, ки ма 50-та мошин о монуму дар хона гузаронаму рафт. Не, акаҷонам, дар пеши мардум чанд қай ки билет рафт, дар пеши мардум касе бурд кард, бурд кард, бурд накард, бурд кардаги одам хирсанд мешавад. Шербачако, касе ки хурсанд намешавад, одаме ки бурд накарда, одами бурд кардагиро бина, қарш мекунад, лучше нагирем, илтимос мекунам. Хайр, розӣ ҳастам, акай Бероз, миннатдорам, акай Малиҷон. Илтимос мекунам, акаҷоно, бо мегум тона, 8 сомонай, 8 сомон кати. Раҳмати калон, ҳама ба насиб кунад, зинда бошед, апаи Шоҳсанам, апаҷони ман. Худо хоҳ, ҳамин касе ки бурд кардагиай, мошин, хона, пул, сабр кунем, ҳаракат мекунем, течение як ҳафтада бисупорум. Аввал ман Тоҷикистонро месупорум, баъд ҳамин Қирғана, ҳамиҷо, Душанбе, ҳамиҷоро месупорум, баъд мерам Хуҷанд, тарафи ҳамун, бигем, фуромӯш кардам, тарафи ҳам ку Ленинобод, бисёр мегум ку Ленинобод, омӯхта шудам Ленинобод, Ленинобод, вилояти Суғд. Хулоса, вилояти Суғд, ҷое ки бур кардан, аёдум буруман, куҷо, кадом ноҳияш буд, уҷоро месупорум, ҳамута мерам Ӯзбекистон, мошинтона месупорум. Хуш, апай, ма мошина генеральный доверенность кунам дар номтон, генеральный доверенность метем, ҳай мекунед, мегарден, хай, баъд мефурӯшен, чӣ кор мекунед, уш хитонма. Яъне ҳай кунед, бигарден, мардум бибинад реально чӣ ҳаст, чӣ нест, ҳамаст. Ба фурӯхтанӣ шуден, касе хариданӣ шуд, мехараша мошина. Харидори мошин бисёр, бисёр одамо занг заистанд, ки ҳам мошина ма бихарем, ҳами Тоҷикистон беста мо бихарем. Ма розӣ нестам ози ҳами мошина ягон кас ози Тоҷикистон бихарад. Барои чи? И Тоҷикистон ин мошин чӣ хеле ки Худованд худаш туғурӣ кардай, ин мошина Ӯзбекистон бурд кардай, и худаш хост. Ҳами ҳама мега конкурс, и хелу хел, ҳамин насиби апашкада намешуд ҳамин мошин, ин мошина бурд намекард. Значит, Худованд ҳамин апада додай ҳеҷ вақт. Барои ҳамун ин мошин Ӯзбекистон бояд бирава, бояд Ӯзбекистон реклама шава, ки реально ҳамин мошин Ӯзбекистон рафт, ина апашка бурид, ина хона ай Душанбе бурд кард. Именно ай Душанбе бурд кард, ки шербачако, як акае ки хона надоштай, ина калонсол одам, например, ина ман, например, хона надорум дар шаҳр. Хай, қишлоқда, худоро шукр, дорум, дар қишлоқ дорум, я ярупшаки ду хона, хай, дорум, худоро шукр, бесарпаноҳ нестам. Неким и ака ҳами ба сину солуш кам аз ай мекардай, хона надоштай, на замин, на хона. Худованд ҳам хел туғурӣ карда, ки ҳами акада хона задай. Худтон фикр кунед, акаҷоно, худтон фикр кунед, и Худованд нахоҳа, ҳечи намешавад. Фақат конкурса чизе ҳаст нест, тоза кор кунем, чёткий кор кунем, одаме ки бурд кардан битиемша, тамом, дигар ягон вайш нест, акаҷон. Иншолло, ки ҳаракат мекунем, бозии навбатиам дастгирӣ кунем, бозии навбатиам хуб мешавад. Ман ҳами чанд қимат ҳами зиндагӣ рафтестай, бача оилӣ гирифтестиян, кор кардестиян, налога супоридестам, ҳами чен тонистагим супоридестам налог, ису бачаҳоро оилашон додестам, камам ки боша додестамшон ҳами оиликушона. Ҳами зиндагӣ рафтестай. Ай ҳар як бозӣ, гуфти гапо, дута дута, гуфти гапо, буз, бузича, бузича хонада гирифта партум, бас аймада. Барои ҳамон, шербачако, ман хеле богатый ам нестам, ман хеле воимаам нестам, ман ягон бити нестам, на домсозум, на ягон бизнесменти калонум. Ман ранги шумо оддӣ одаму, мехоҳам ҳамин кора хайриявӣ кунам. Ман хостум, ки, акаҷон, ин бозӣ бигзара, ай бозӣ ягон фоида бинам, ман мардума хайр кунам. Хайр, шербачако, нашед, чиро кунам? Пул нест, пули ҳамин чанд қайтонистам, то охири пул ма дар ин бозӣ расход кардам. Ана баъд як хел нафарода, акаҷоно, сабр мекунед, ягон рӯз дертарак пулотона мепартон. Реально, акаҷон, ман бо мегум, богатый нестам, ҳамин пули шумо ҷамъ мешавад, ман тақсим мекунам. Ҳамин сабаб, касе ки билет мегира, ким билет олада, олен, акаҷон, хайр деб олен, ким олмайд, акаҷон, олмаса, ихтиёрем. Телеграм чек, Телеграм, акаҷоно, дар Ватсап ёки Инстаграм да ёки дар любой ҷо ҳамин сайтомона бинависен. Дурӯғ гап, честный, честный нашид. Хай, акай, зиёд касе бовар надора, нагира. Касе бовар, илтимос мекунам, акаҷоно, акаҷоно, бовар надоре, нагирем. Баъд як чизи дигае, ки, акаҷоно, мегумтона, хоб, баъди бозӣ бой додем, қартон кард, гапҳои безеб менависен. Илтимос, фикр карда нависен. Гапи безеба менависен, ман чор намекунам, ман дигар илоҷ надорам, ки ман бигӯнам гапи беҳақорати шуморо дар публичный беста дар оҷа. Ман чор намекунам, акаҷон, чор намекунам. 2 рӯз пас ҳаққонӣ мебинӣ, ки бурид, чӣ гапай. Мумкин ҳамсояат бурид, мумкин хештаборит бурид, мебинӣ, вақт пушаймон мешӣ, мегӣ: «Биё, ай бозӣ Беҳрӯз тиҷи билет бихарам». Ҳам қа пояс метӣ, дига маро намеёвӣ, ҳам қа мековӣ, намеёвӣ. Барое ки ман вақти тура чор накардагим, барое ки ман намехоҳам, ки душманам дар Публично ягон чи бинависа, дар WhatsApp бинависа, дар личка бинависа, гап мезанам қатиш. Ҳамин сабаб, акаҷоно, фикр кунен, бинависен. Чӣ гапе дорем, личка да нависен, ҷавоб метем. Ҳамин сабаб ман 100% бовар дорам, ки одамое ки озаим гапҳои безеб ман буду менависанд, ай бози навбатӣ билет мехаранд, гарантия метиҳем. Одамое ки навози менависанд, ки ман набуридам, хелу хел, ай бози навбатӣ билет мехаранд, 100% гарантия медиҳем, барое ки худшон медонанд, ки бозим честный, чёткий гузашт. Ҳамин қа ман мегӯям, ки просто полный билетом нарафт, ҳамаи мошинаро монда натонистем. Ин ҳамин қа кор тамом, акаҷон, дигар ягон чи не. Зинда бошен. Дим тушинарasiz o'yin. Sog' bo'ling, akajonlar. O'zbekistondan kim bilet olgan, hammangizga katta rahmat. Xo'sh, xudo xohlasa, O'zbekiston boramiz. O'zbekistonlik bolalar, ho'p, ko'ramizki, o'zbekistonlik xalqi qanday bizni peshvoz oladi, qanday bizni, nima deydi, moshinani olib borib O'zbekistonga topshiramiz, qanaqa bizni hurmat qiladi, qanaqa shuni qabul qiladi, inshaalloh, ko'ramiz. Birinchi marta shu tarix YouTubega, men bilmayman o'zim, shu birinchi marta shu tarixga Tojikistondan O'zbekiston shohjoiza boryapti. Bu tarix konkursga может bo'lmagan, может bo'lgan, men bilmayman. Agar bo'lsa, biron joyga ko'rgan bo'lsangiz, mayli, lekin men ko'rganim yo'q. Bu tarixiga birinchi marta Tojikistondan O'zbekiston shohjoiza boradi. Shohjoizaki tamomiy O'zbekiston, Tojikiston shu shohjoizani ma'qul qilgan, любовь tutgan shu shohjoizani. Shunday реальный. Men bordim O'zbekiston, shu moshindan bordim, hammaga shu moshin yoqadi. Hali ko'rasiz, biron joyga yuradi, haydaydi, любой кас moshinani aliga kelib surat oladi. Может, shu moshinni ko'rib bironta, yana biron odam shunaqa moshin sotib olgan. Shu moshinni ko'rib bizni kanalimizga, может, shunaqa moshin sotib olgan o'ziga ҳам. Хелас, бародар, мумкин ягон одам ранги ҳамин мошин харидагӣ боша бо барои худаш ира дида, барое ки то ҳозир ин хеле мошин набуд. Ҳама гуфти гапҳо ира аҳамият намедод. Вақте ки ман боизам мондум, мошина дидам, вақте ки ман мошина харидам, овардум шербачаку, як рӯз пас ҳамун компания занг зад, ки болошта пул метем, гуфтестиян, мошинта метӣ? Ман гуфтам, ки не, ман мошина дар бозӣ мондагӣ. Ман сабаб, акаҷоно, гапи касе ки ҳами чизе ки менависа, наменависа, акаҷон, иншолло, таваккал ба Худо, дастгирӣ кунем. Ӯзбекистон олға, Тоҷикистон ба пеш. Ҳамамон акав додарем. Ака, мебинем бозии навбатӣ. Хоб, касе ба забони шумо розӣ нест, дар Худованд супоред шумо. Омин, зинда бошед, омин, ҳазор раҳмати калон. Ман эфир кардастам, Инстаграмда занг заистан, Мурод занг заистан, ман куштестам, бо занг заистан, куштестам, бо занг заистан, куштестам. Значит, шебачко, ман вақте куштум, занят кардам, значит, занятым ё ки эфир кардастам. Ҳоли мумкин ҳама одам боли ҳақорат бинависа, ки ту ба маро занят кард. Ҳамин сабаб, акаҷоно, вақте ки ман занят кардам, значит, эфир даём, бифаҳмед маро. Ина голосовой рӯй кард, оли ҳақорат мекунад, оли ки маро занят кардиси, гуфта. Ма, акаҷон, ким звонит қилибди личка га или Инстаграм, или агар занят қилдим, значит, правильно tushunasizda, правильно. Men или эфир qilaman, эфир qilganimga paytga kim звонит qiladi, o'chiraman, занят qilamanda, чтобы помех bo'lmasa. O'zi звонит qildi, ekrani ustiga chiqyapti. Xo'p, gap yo'q, Behruzjon, слова нет, Behruzjon. Гап нест, Беҳрӯзҷон, дар бораи финанс ягон хизмат бошад, навистам ёқ, Беҳрӯзҷон. Слова нет, Беҳрӯзҷон. Гап нест, Беҳрӯзҷон, дар бораи финанс ягон хизмат бошад, навис. Карол Теҷа, зинда бош. Ҳазор раҳмат калом, Карол Теҷа, Худованд нигаҳбонтон боша. Иншолло, ки бародаро ҳастанд. Хайр, ки бозии навбатимда мошин пешниҳод кардастен, ҳамин мошини ранги кабутак мегум, биёрем. Ина бо занг зестаи. Ранги ҳамин кабутак, сурх, ягон намуд дига биёрем, дар бозӣ монем. Чӣ гуфтем? Туғри ай дута мошин ай ҳамин монум чёткий ай, розӣ ҳастем? Ду дона ҳамин мошин. Як дона буд, тамоми Ютубу Инстаграма гизала кардем, дар бозӣ навбатӣ ду дона мошин мешавад. Инами амқа занг зестай, намедонам. Дилмурод ака, bir minut sabr qiling. Agar efirga tomosha qilgan bo'lsangiz, bir minut sabr qiling, men efirgaman, inshaalloh, telefoningizni ko'taraman, aka. Ака, як ягон бор ҷавоб надодӣ, ҷавоб те, илтимос. Гапи безеб дар коро нест. Телеграмда чӣ мебарояд? Гап зан, бизанам. А, ака Комил, хеле ҳама хел поисте мебарояд. Биё, ма Телеграм чӣ буд, ки Мамаҷон, ягон ссылка и Телеграм биёр, ман чӣ нависага бинам. Биё, Телеграмдор кадом телефона? Биё, Телеграмдоро биёр, ирам бигӣ. Ака, ёзинг. Хоб, ёзамаз, ёзамаз. Хош, Телеграм дора, бор бинем. Ровно гап занам. И СМС дестен, на, ина СМС дестен. Як телефон монай, оли СМС, як телефон, чортам хел телефон дора. Ина ҳамаи ҳама СМС, ина дестен, ина, ина дестен, СМС тамошавӣ надора, акаҷону. СМС нахонда айдина то ҳозир, айдина то ҳозир, ау вчера дестен. Ина чанд ҳазор одам, чӣ хел одамо, як Ватсап, чорта Ватсап дорам. Шумо сабр кунед, ба навбат ҷавоб мегирем. Салом, билет ҳаст? Салом, билет ҳаст? Ин, акаҷоно, билет ҳаст, ака Дина навистай. Хоб, ассалому алайкум. Уин қачон булади навистай? И як хел намедонам, уин бозӣ каштаги, акаҷоно, чӣ хелай инҷа. Хуш, барори кор бо ина чек рӯй кардаги одамо, илтимос, сабр кунед. Чек рӯй кардаги, сабр кунед, мерава, билетатон мерава, акаҷон, илтимос, сабр кунед, мерава. Ҳамин сабаб номи Телеграм ҳозир ма бинум, именно номаша чӣ бизанем. Хуш, англискати Бехрӯз 929 553 53 18 бизанем, Телеграм мебирояд. Бехрӯз англискати Б Е Ҳ, бо х назанем, Бех, Беҳрӯз 929 553 53 18. Ина 5000 чанд қа дорем. Икати намебирояд, ина боло икати номшай, номша любой время алиш карда мешавад. Б англискати ҳарфои маякати Б Е Ҳ Р У З, Беҳрӯз 929 553 53 18 мезанем, Телеграм мебирояд, акаҷоно. Будурен, обуна шавен. Ҳозир шумо обуна шавен, просто баъд дальше бибинед, бозии ма чӣ хеле мешава, ҳамин мошинспорои ма чӣ хеле ҳақиқатай, ҳақиқат нестай. Шумо бубинед, хеле просто так э дилам мон гуфта нарен. Шумо реально бубинед, акаҷон, бубинед, ки ман чӣ хел месупорам, кида месупорам. Ман ҳар як супоридум, номероша мемонам, шумо занг зада бестенша. Бо номерошо намондум, дар шотшон телефон, дар карташон пул напартоен, ки билет бите гуфта. Ишларингизга ривоҷ, Аллоҳ розӣ бӯсин сиздан. Раҳмат, раҳмат, апаҷон, соғ болед, иншолло. Апаҷон, мошиningizni, shu ko'k moshinani yutdingizku, o'shani topshiraman sizga, apajon. Biron odamni, biron yutgan odamlarni hammasini topshiraman, biron odam qolmaydi, hammasini inshaalloh topshiraman. Faqat sabr qiling. Оши ҳалолин биёрак, апаҷон, зинда бош, апаҷон. Нима бур кардӣ, оши ҳалолут шава, насибта будай, ҳами Худованд дода. Иншоалло, ки дар ризқи шумо мо хиёнат намекунем. Насиби ҳами шумо буда, иншоалло, шумо қабул кардан, мошина мегирем ба сари баланд, иншоалло. Ҳазор раҳмати калон. Тақдир мода набудай, ай шумода амихе хичи дар хашсу мода мошин наметиҳанд, ира ай насиб мебинед, акаҷон. Ҳаму 8 сума ида нагузаронен, мехӯрен ё ягон кас дам метиҳен. Чӣ дар кор гапҳои нолозим? Е, акарам ҳамиқа кард. Зинда бош, миннатдорам, акай Рахимов, акаҷоним, Рахимов апаҷонимам. Ҳазор раҳмати калон, ҳазор раҳмат. Ҳам мефаҳмидаги худаш мефаҳма. Ҳазор раҳмати калон. Бовар ка, акаҷоно, ма ҳамин бозида, акаҷоно, қасам хӯрдагим, бозиро сар кардагим. Падарам вақте дуо додагиама, ки бозиро ҳаққонӣ гузарон, касе чизе ки зад, сари вақт ҳаракат ку, биспор, ягон пули лишний нахӯр ай бозӣ. Вақти падар маро дуо додагия, вақти ман қасам хӯрдагим, акаҷоно, ман ҳаракат мекунам, ки Ки бозӣ чётко шава, сари вақт шава, ака, насиби касе чизе ки шава. Бо любой кас биёй, маро бибин, аями бозӣ ман фоида дидам ё ки надидам? Аям бозӣ фоида дидам ё ки надидам? Нисан, худо тору зад, акаҷон. Нисане ки ман дар бозӣ мондагиам, дар бозӣ мондагиам, 100 000 сомон ман қабул карда гирифтагим. Нисана 35 000 сомонша додагиам, шербачако. Мондагӣ пулша додагӣ нестим оли. Барои чи? Яка харидагиам, ака, гуфтам, хеле хайр положениям. Ай бозии оянда, худо хоҳ, фоида кам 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 ай фоидао метем. Сангилам рекламаша, худо тору сардай. Агар дар коша, ҳамун соҳиби мошина меёрам, доказать мекунам, чанд сум парфтагиамша, чанд сум дига. Ҳам хел одамо ҳастанд, ки маро мошини қарз метиҳанд, мегӯянд: «Ман бозидамон, иншоалло, ки оянда камкам метиҳӣ». Ман ҳамин қадар риск ман метавонистам, ки чарашка мошина намонам, бигӯям, ки пулша буромадагӣ нест, пулаш намонам. Не ки мирам, мондум, акаҷон. Фақат мегӯм, ки, акаҷон, касе ки бовар намекунад, худодам месупорам. Просто ба вақте ки мегӯям Берӯз нечестный, ганда сахт мераса, бам одам ба ягон гап мегӯям. Бароям, акаҷон, илтимос мекунам, бифаҳмед мара, чизе ки ҳаст, ҳақиқата бибинед. Чун ҳамаи туфаҳо номонде, ака, илм ҳамин гапа гуфтум, бо мега: «Чива ҳамаи туфаҳоро намонде?» 235 000 билет рафта, 428 000 не. Барои ҳамин, акаҷон, мошина ки мошини кабудака аз Ӯзбекистон бурид, аз Ӯзбекистон мошини кабудака бурид. Аям сабаб, акаҷон, бидурин, бибинед видеои ма истодагия. Ма видео махам намекунам, видеои ма истодагия. Просто, шербачако, ана як билет харем, ма бори як билет харем. Ака, як билет бубури, зиндагӣ дигар хел мешавад. Не ки ҳамин ҳаракат кунен, бародаро. Бо мегумтона, 10 билет бихарен, хубтар. Барои чӣ? Ай бозӣ, ҳамин бозӣ ма бисёри 10 билет боро задан. Представь, хонара 10 билет дор задай, чира кабутак чорта не 10 билет дор задай. Хуш, кабутак чира безе чора, ки дар ёдум нест, 20 билет дорай ё 50 билет дорай. Бигирен, касе ки мегира, бигирен. Ҳамин дошта бошен, бо мегумтона, дошта бошен, бигирен, 100-та, 200-та, 500-та бигирен. Надошта бошен, ҳамин 10-та, панҷта бигирен, монен, хайр гуфта, тамом. Бо мегумтона, ҳама шумо бурд намекунен, акаҷоно. Агар ма қимат кунам билет, ма 1000 рубл кунам, 2000 рубл кунам, 200, 300 сомон кунам, акаҷоно, ба мегӯянд, ки шанс буридан бисёр мешавад. Дар 2000, 3000 билет, дар 2000, 3000 рубла, худтон представь кунед, ки 2000 рубл дагирен, якта билет мераватона, фикр мекунед, ки шанс буридан бисёр ай. Не, акаҷоно, як билет мехарем 2000 рублда, ай бозии ма 2000 рублда, шарочако, 32 дона билет меояд. Шанса бинед, яке насибта боша, ай 32 дона ду сеташ мошин мезанад. Ира чӣ меги? Ай 2000 рубла боша, шербачако, ҳар душ, агар ман 2000 кунам, билетам кам мешавад, туда як билет меравад. Билети 8 сомонӣ кунам, туда 32 билет меравад. Ин ҳамин қадр фарқ дорад, тамом, акаҷоно. Баъд фарқи дигараш дар чӣ? Камбағалое ҳастанд, ки ина 10-та харид, яъне бисёр одам таваккал ба худо, 10-та мегирим, яке ятиш мезана гуфта, гирифта 10 дона ё ки 20 дона ё ки панҷ дона, ё ки мошин зад, хона зад. Агар ман 2000 рубл мекардам ҳамин билета, ҳамин одам намехаридай ман. Тақдирша бинед, бозии ма дар тақдир доштай, хонара задан дар тақдир буда. Вақте фарзандаш гуфта, ки ота, ҳамин бозӣ билет бихар, яке хона мезанем, соҳиби хона мешавем, бехона бедар гаштем, квартирант гаштем. Дидай, ки билет арзон, 10 дона билет харидай. Представь кунед, Худованд насиб карда, ҳамин хона дар ҳамин одам задай, 10 билет кати. Тақдири ҳамин дар ҳамин бозӣ буда. Агар ман 2000 рубла мекардам, ҳамин бозӣ ма 2000 рубла мекардам, шербачако, тақдири ҳамин бозида буд. Не ки ҳамин одам ҳамин билета намехарид. Ина 2000 рубла шавад, 2000 рубла мекардам, агар ҳамин одам 20-та кати мезад, хай, мегуфтам, мо 2000 рубла мехарид. Не ки ҳамин одам қувваташ 10 дона билет расидай, 80 сомон, 1000 рублдам не, 80 сомон дар расидай зуруш, хонара зад. Насиб доштан ё ки ба 8 сомон, 8 сомон ҳисоб мехарад. 10 билет харид и 10 одам ҳисоб мехарад, гӯё ки 10 одам яктаи харид. Хонара ба 8 сомон задан, шумо представь кунед, 8 сомон кати. Кабутак чортану ҳам 8 сомон кати. Любой мошине ки задан, 8 сомон кати. Просто, акаҷоно, билет бисёр мешавад, хайр гуфта бигирен, илтимос мекунам, акаҷоно. Билет бисёр мешавад, билет бисёр мешавад. Як Опелда 2500 одам мехара. 2700 одам як опела мезана, як опела мезана. Представь кунед, шумо 2500 мепартоя, ина худа тоқа, например, 2500 дона билет харидӣ, як опела задӣ ба 2500 билет, бо пули худ мебуроя. Ана ки представь кунед шумо, и акаҷуно ранги зубора мегӯям, ки пул ҷамъ мекунем, ҷамъ мекунем, ҷамъ мекунем, хайр мекунем, ягон камбағалда хона харида метиҳем ку. И ҳам хеле зубор бур мешава, акаҷоно. Просто хайре ки шумо дар қутӣ мепартоен, мумкин ҳамун хайр гашта шумо да биёяд. Ин хеле хайра, акаҷоно, на ин ки мепартоен, тамом, рафт, ама одам соҳиби хона шид, шумо хайр кардем гуфта гаштем. Не, хайри шумо мумкин шумо да гашта биёяд. Ман ягон каса бозиш ба билет гирифтагӣ, ман ягон кас ба бозиш ба билет нагирифта будам. Як бор аз шумо 10-та билет харида будам. Ина апай Шосанам мега, ки якум бор, ягон бор ман ягон бозӣ билет харидагӣ набудам, мега, ягон бор. Просто Худованд дар дилаш дохтай ҳами апашка. Ай ма якум бор ай худди Узбекистон, шербачако, представь кунед шумо, ай Узбекистон дилаш дар Худованд дохтай, ҳами ай бозӣ ма билет харидай, шоҳҷоиза кабутака задай якум борда. Ин насиба, якаҷон. Барои ҳамун дила кушод бигирен. Вақте ман занг задам, апашка ба як хирсандӣ гап зад, чашмош даҷа ашки содӣ. Чӣ хеле одам мошин бизана ашк. Ман шӯхӣ кардам, хона задӣ гуфта, як бора хирсанд гуфтам: апа, кабутак чорта на задӣ, ҷои дам хона мехарӣ, ҷои мошиндам. Бовар ки, агар апашка ба фикрам хонара мезад, ютуба мекафонд. Бовар ки, чӣ қа хирсанд, чӣ қа вар ҳам қа хирсанд шудам ман. Бовар ка, инем хеле одамое ки дилшон кушод, хирсандам, хона мошин бизананд, бовар зур мешавад. Хай, кам нагуфт ку, хай, мазам набуд, зиқ будум, хай, хушрӯ гап зад натонистам. Ҳоло ака гуфтагия, ки 5000 сомон барои подписчико подарка кун гуфтагия, 5000 сомон барои подписчико подарка кун гуфтагия, ями хоназадагӣ. Ана, иншолло, мебинем. Хай, ки гуфти гапо, вазъияташ соз бошад, 10 000 сомон, 20 000 сомон подарка мекунад. Фарқаш чи? Чанд қадр ки зӯраш бараста, шумода подарка кунам. Ма дар ягон сумнатия ҳастам, буқа меорум, хонам, ягон мошин подаркат мекунам, мега. Ҳастам бисёр одамоне, одам билет бисёр дор, як буқаи сиёҳа бечора боқи дар боқи дар ки ман инҷа хона мошин бизанам, буқара подарка мекунам. Мегем, хай, насиб бошта, набуда. Насиб ҳамуда мешид, ман дар буқаи сип сиёҳ буд меовам. Хай, набуда, якаҷона ҷои дуюма гирифтагӣ будам, набуда. Хай, чико кунам? Ҳамин сабаб, акаҷоно, фақат хайр гуфта бигирен. Ҳамин мошин мезанен, хона мезанен, ай любой бозим дар прямой эфир зангтон задам, ақаллан 1000 рубла барои подписчико хайр бигин, ҳама хирсанд шавад. Ӯ қабуле нест ку. Барои мега, саросима шудум, натонистум чи гуфтам. Мега, ка подписчикота, мега, 5000 сомон хайр ку, мега, ай номи ман. Ҳамин сабаб, акаҷоно. Ака, хонара ки зад? Хонара як ака ай Душанбе будай, як хонаи Душанбе будай, шофёри КамАЗ будай, квартирант зиндагӣ мекардай, хонара задай. Хай, ки иншолло хонара мефурӯша ё ки меояд Қурғонтепада зиндагӣ мекунад, ихтиёр дар худша. Ҳамаизе омад. Ака, финал тугадиме? Ҳа, акаҷон, финал тугади. Ӯзбекистондан мошин, шокӯк мошини Ӯзбекистондан yutdi. Xudo xohlasa, o'zbekistonlik bolalar, bizni kutib turinglar. Xudo xohlasa, O'zbekiston ko'k moshin, O'zbekiston bordi, inshaalloh, olib boramiz, topshiramiz, съёмка qilamiz, ko'ramiz. Aytdimku, tarix YouTubega birinchi marta O'zbekistondan shoh joiza, Tojikistondan shoh joiza O'zbekiston bordi. Ko'ramizki, shu qanaqa bizni peshvoz oladi, qanaqa bizni nima deydi deyishdi, bizni qanaqa kutib oladi, qanaqa bizni hurmat qiladi, ko'ramiz. O'zbekistonlik bolalar, inshaalloh. Nima aytay, O'zbekiston olg'a, Tojikiston ba pesh. Ikkovimiz aka ukamiz shu uchun faqat baxillik bir birimizga bo'lmasa. Kim yutsa, go'yoki ukang yutdi, akang yutdi, otang yutdi, onang yutdi, apa singling yutdi, shunoqda hamma bir birimizga. O'zbekiston maslahat karala budin roish kardin, baroдар Рахимхон. Ака Рахимхон мега, маслиҳат кардем, мега. Апаҷони ман, апай ҳамҷа нависагӣ, именно барои Раҳимхон, ҳамҷа бошӣ, бинавис. Ман ҳами апашкара ягон бор дидам, ягон бор медонам, мешиносам, чи ай, чӣ нест. Ҳамҷа бошӣ, барои именно душманот ягон сухан гӯ. Мумкин ҳами апашкара ҳами одами нависа бишноса, ай бахилиш, ай занҷибил сӯхтанаша нигоҳ чина мега, ки и одама мумкин худ бишноси. Мега, маслиҳат карда, мошина даҳамият падод. Ой бача, Худованд тори сардай. Ман агар як через карда бошам, ягон мошина, ягон каса через карда дода бошам, Худованд маро чӣ коре мекунад? Ина дар шоҳиди шумо қасам хӯрдастам. Касе ки маро туҳмат кардааст, касе ки маро туҳмат мекунад, и чӣ мегӯянд, Худованд ҳамонро дар таво ҷазир кунад, ки иншоалло, ки честный рафтестам, дуои падару модар кати, ба хости Худованд, иншоалло, душманои ман тактаки по мешаванд. Касе ки честнигии мара дидаву дониста бо гапи ноҳақ мезана, иншоалло, мебинам, вақти соатш мея, ай гапи гуфтагиш худаш пушаймон мешавад. Бароям, акаҷоно, апаҷоно, мардуми дилхоҳ, ман билет бихарем, биковен, бибинен тага тори бозӣ ма, любой хел биковен, акаҷоно, биковен тага тори бозӣ ма, биковен. Ай любой мақомот одам биёяд, бозии мара бибинам, ман чанд қа фоида дидесам, мара биковен, бибинен реально. Ба Худо қасам, агар реально мара тага тори бозӣ мара биковен, ай бозӣ ма фоида дидам, надидам, мумкин ҳамун налог бага: «Беҳрӯз, ту налога наспор, ту налога наспор». Мумкин ҳами гапа биган. Агар реально мара бикован, ки ман чанд қа ин бозӣ фоида дидам, чанд қа надидам, мумкин налог бага: «Ту, Беҳрӯз, налога наспор, ту ин қадар сӯхтестӣ, ин қадар пул расход кардӣ барои ису, барои усу». Не ки иншоалло, ки месупорем налогшам, ишам, ушам месупорем. Просто гуфтесам тон, акаҷоно, и шӯхӣ нестай, бозим дар пеши халқ гузаштестай. Иншоалло, ки ҳаракат мекунам дар оянда ҳама хел. Ака, ман 100 билет харидам, ҳечи чӣ назадам. Хайр, ки насиба, акаҷон, насиб. Чиба призоя рӯйхаташ намебурояд, акаҷон? Рӯйхати призо буромадагия. Ман ҳамун рӯзи финал гузашт, аллакай хоб кардам 2-3 соат, ҳамун рӯйхата сразу буровардам. Мен боисундан, ман акай Бехрӯза ҳамин бозида шунохтам. Рӯзи бозӣ занг задам, гап задам якум бор, Аллоҳ шоҳида. Ина, акаҷоно, назан ханҷар дили бечораеро, биёвар ҷам дили садпораеро. Зинда бошӣ, бардораи ҷон. Ҳами шере ки ҳозир навистанд, падари ман мешаванд, иншолло, ки бовар ки чӣ мегӯям. Хуб, ҳазор раҳмат ҳама шумода, бардорҷон. Ман падари ман бисёр маро насиҳат кардагиай, мақсад. Хуб, хуб, ҳаматона раҳмати калон барои дастгирӣ. Хуб, як об меёре ки. Зинда бошен, зинда бошен. Ҳазор раҳмат ҳама шумода, бардорҷон, ҳазор раҳмати калон, ки дастгирӣ мекунед. Ҳамин шере ки падар нависанд, падари родной хидмай ана. Ҳамин сабаб, акаҷоно, и падар бисёр падари хуби май. Мумкин ҳар кас хеле падар надошта боша. Худованд умрша дароз кунад. Насиҳате, ки падар моро мекунад, фарзандоша, ки мо шаш фарзандем дар оила, худоро шукр, насиҳати падар кати то ҳозира бовар дорем, ки ягон мо қатъи бародарон, қатъи яко додарон ягон, бигем, дар бораи пулу мул ягон вақт гапу чап мон гирифтагӣ нестай. Иншоалло, худованд кунад, ки ҳами ҳар яки шуморам худовандам хеле падар насиб кунад. Агар падаре, ки насиҳат карда натонатона, худованд чӣ биташа, ҳама хел падари, яъне ҳама хел ақли падаре, ки падари мара ақл дода, худованд ҳам хел ақл дар падарҳои шумо бита, ки шуморо насиҳат кунад, ки бибинен ай ҳақиқатаву ай дурӯғ бибинен. Барои мо дар даруни хонашон бурда гузаронен, баъдаш баъда акаҷон морам гирифта. Зинда бош, миннатдорам. Барои акаҷоном мегум ку билетҳои бозинам, билет ҳаст, бале. Барои акаҷоно, иншоалло, ки касе, ки бовар дорад, маромад бигирен. Хуб, касе, ки бурд карда, ки иншоалло, ки қабул карда мегира. Финалом ҳаст, бозим дар пеши мардум гузаштеса, бозим честный ай. Биёем, илтимос, бозимада иштирок кунем, касе, ки марамад. Барои хуб, чӣ гуфтанем, рӯйхат дар Телеграм ҳаст, дар Инстаграм ҳаст, иншоалло, ки баъд бо мегумтона билетотон. Касе, ки дар ин бозӣ билетшон иштирок кардан, мо дар лотатрон парфта будем, ҳамаша бо баъди бозӣ оварда дар ин коридор мондагиум. Любой кас мефура, мея, бибина билетоша дар ҳамин ҷай. Ҳазор раҳмат ҳамаи шумода, ҳазор раҳмат апа, хоҳаро, падару модаро, ҳазор раҳмат шумода, ҳазор раҳмат падару модарам, ки ба дуои падару модарам, иншоалло, ки ягон роҳи бада нарафтаистем, иншоалло, ки чётко кор кардастем. Ҳар як одам навс дорад, ҳар як одам навс дорад, ҳар кас мехоҳад, ки бо бой ба давлат шава, бигарда. Лекин бо мегумтона, падари ма, ки маро насиҳат карда, ки ними нон роҳати ҷону дар на дар ватан, на дар миллат хиёнат кун, на дар пули мардум хиёнат кун. Амсама, акаҷоно, иншолло, ки чанд қайтонистон барои шумо хизмат мекунам, барои ватанам хизмат мекунам, барои падару модарам хизмат мекунам, барои акаву додарам хизмат мекунам, барои чанд қайтонистон мардумда хизмат мекунам, ки иншолло, ки дар ҳаққи мо ҳама вақт як умр дуо карда бигарданд. Укаҷонем, мошина юткан тоҷикча tushunmaymiz, подарка lar qachon keladi, o'zbekcha ham gapiring. Апаҷон, сог bo'ling. Kim nima yutgandir, обязательно qabul qilib oladi, inshaalloh. Ana biron muammosi yo'q, faqat sabr qiling. Течение bir haftada, xudo xohlasa, prizlaringni topshiraman, harakat qilaman. Agar ko'ch bo'lsa, akay Akbar, занг zang дар эфирам. Agar kech bo'lsa, 10 kunga, 10 kun bizga vaqt bering, harakat. Ishlaring ro'yxat tashlang, Telegramga tayyorlaganman ro'yxat. Барои акаҷоно, зинда бошен. Тра призоя рӯйхаташ наме, призор, акаҷон, рӯйхаташ ҳамаш Телеграмда. Акаҷон, рӯйхати призо ҳамаш Телеграмда, рӯйхати билето ҳамаш Телеграмда. Акаҷоно, бо мегумтона, любой хел биён, акаҷон, бозии маро проверка кунем. Любой, любой ҷой, любой, любой ҷойдан келинг, мени o'yinimni проверка qiling. Чо билетомон набурмад? Хайр, акаҷон, билети ту набурмад, тақдирта набуда, айби мачи, акаҷон? Ин насиба, и доди худоя, акаҷон. Ҳамин қадар вақт мошиноро супоридем, мардума пулошона додем, иншоалло, ишам месупорам. Ака, билет аз бози нав кор метиян ё не? Бале, билет ай бози нав, билет ҳаст, ака Отабек, билет ҳаст. Кас, ки билет мехара, марҳамат, харидорӣ кардан гирин. Зинда бошен, ҳазор раҳмати калон, миннатдорум сизга. Телеграмада куҷо вай? Телеграм мо английский Бехрӯз 929 553 53 18 бизанем, Телеграми барои. Сайти Телеграмтон чиай? Бех английский Бехрӯз 929 553 53 18. Хай, иншоалло, ҳоло мебинен, мошин сипори мо мебинен, иншоалло. Барои бо мегум тонаку, касе ки ай бозӣ ма билет мехара, марҳамат, бихарен. Шоҳҷоиза чи? Шоҳҷоизаи бозӣ на дута, ай ҳамин мошини кабутак мондагим, дута дар ҳамин бозӣ. Қабулай, розия накаҷоно? Дута дар бозӣ нав мешава, розӣ ҳастем? Ренҷ хеле чо монданӣ будам, намедонам. Ай буда ҳамин кабутак бисёр мардум да маъқул шудистай. Талабгори именно ҳамин кабутаки занг заестиян. Ҳами баъзе одамое ки мара мешиносанд, ҳамин мошина ҳай кардастиян, меган: «Ҳамо апада занг зан, биё, мо мошина бихарем». Чанд сум меган, мо бихарем, нарх бихарем. Не ки ман хостаистам ки мошин Ӯзбекистон бирида, як бор барам бисупорам. Хай, ба соҳибаш мефурӯша, намефурӯша, ман намедонам. Ака, Данғара ба пеш, Данғара ба пеш, гап нест, ба пеш, бачаҷон, зинда бошӣ, Беҳрӯҷон, Саидаҷон, апаҷон, раҳмат. Барам илтимос мекунам, акаҷоно, хайр гуфта бигирен. Худованд нигаҳбони ҳамат боша. Ман эфира қатъ мекунам. Ҳазор раҳмат ҳама касе ки мара мефаҳма, ҳазор раҳмат ҳаматонда. Худованд ҳаматон розӣ бошад. Иншоалло, ки саҳми худтон ҳамин бозиҳода мегузорен. Бозии асобина, бозие ки билетш арзона, ки мардуми камбағал ҳамин бозиҳо харида метавонад, мардуми бой не. Хуб, барои ҳамин касе ки, илтимос, хайр гуфта мегирен, ай бозии ман билет бихарем. Хайр гуфта намегирен, ина бо мегум тона, бозии навбатии ма хайр гуфта гирен, агар бигирен. Хайр гуфта нагирен, илтимос мекунам, нагирен. Касе ки хайр гуфта намегирад, охири бозӣ бурд накард, баъд нага ягон гапи безеб, илтимос мекунам. Ҳама одам, илтимос, ҳам хеле одам айма билет нагирен, накаҷоно. Як одам бурд мекунад, ту розӣ нести, дилаш хиҷил мешава. Ҳамин сабаб илтимос, нагирен. Одами хайр хайр не гуфта бигир. Агар просто ма буридим, буридим, набуридим, пулум хайр не гуфта, илтимос, ҳамхел одам нагирай. Ма ҳамира қабул кардагӣ нестам, акаҷон. Ҳамин сабаб бо мегум тона, анде билетам кам бравау, неким одаме ки хайр гуфта намегира, нагира. Ҳамин сабаб салом алейкум, ва алейкум салом. Ай киҷо мегирам билет? Билет, акаҷон, номерои 915 28 28 91. Ӯзбекистон салом, салом, во алайкум салом. Хона Душанбе бурид, ана безе чора, ана чӣ бурид, тарафи Хуҷанд, тарафи ҳамон Хуҷанд бурид. Шумода ҳам ҳазор раҳмат, миннатдорам, апаҷони ман, зинда бош. Ин ҳами апаҷон розӣ бош. Ина бародаро, ки ҳами апашка мошина зад, ҳами чор канал кати эфир кардесам. Ҳазор раҳмат калом барои дастгирӣ. Худованд нигаҳбонтон, дар паноҳи Аллоҳ бошед. Иншоалло, сабр кунед. Касе ки мошин задага, чие ки задаги, акаҷоно, акай Бехруз, сарта вайрон накун, ин мардум дига кор надоранд. Зинда бош. Хайр, акай Эмомалиҷон, баъзе одам намефаҳмам, баъзе одам қарош кардага мумкин. Ҳаматон, акаҷоно, мошино дар номи кӣ бояд шава, паспорт рӯй кунед, паспортатон рӯй кунед, акаҷоно. Дар номи кӣ бояд шава, паспорт пластик бошад, пеши қафо рӯй кунед, агар коғазӣ бошад, ҷои истиқомата қатъи паспорт рӯй кунед. Фақат дар ватсапҳои мо, дигар ватсапҳота рӯй накунед. Як хусурбачам дар иҷа нависта, ҳамин хусурбачама як чор мекунам, пеши ҷиянам бахтовар рӯй кунам, як масъалаша бина, як насиҳат кунаша, мақсад ки дигар нанависа дар иҷа. Хуб, ҷаҳонё, қабул кардиша? Ба фикрам, кабинети 88-ум қабул кард. Акаҷон, 18-та билет бо олгандем. Сог bo'lin, апаҷон. Sizga inshaalloh, agar yutmagan bo'lsangiz, inshaalloh, yana uyimizga nasib qilsa. O'zbekistondan sizdan, sizga o'xshab bir apajon moshina yutdi, shu joizamizni yutdi. Nasib qilsa, apashka, nasib qilsa, shu zo'r moshin. Telegram kanala номаша дигар гӯед. Телеграм канал англисӣ кати ҳарфҳои майда кати Беҳрӯз, Беҳрӯз менависем, баъд 929 553 53 18 менависем, телеграми ман мебурояд каналмон. Дар инста нест рӯйхат? Не, инстаграмда нест, Мадина апаҷон, телеграмда парафтагӣ ҳастам. Охири рӯйхатҳоро ба ҳама ҷо нависта партоед. Хоб, маша, апаҷон. Хоб, ҳоли рӯйхати чи ҳастай? 2000 одами дигар айбозӣ нав билет додагӣ ҳастанд, дутаи. Яъне 4000 билет ма подарка кардаги ҳастам, бо билет бировардаги ҳастам. Ма 500-та туҳфа гуфтам, яъне сюрприз, ҳамин билет ай бози нав 2000-та кардам, барое ки мардум бибинад, чӣ гапай Беҳрӯза. Мумкин ба туҳфаотон ай бози нав билет бизанед. Телеграмтонро наёфтам. Телеграм бе англискати Беҳрӯз 929 553 53 18 мезанем, Телеграм мебурояд. Ин ҳозир ман бо шумо да нишон медиҳем. Касера бозӣ честный маъқула, марҳамат, акаҷоно, иштирок кунем бозӣ мада. Хуш, дигар бозиҳода ма кор надорам. Ин, акаҷоно, номи Телеграм Бехрӯз 929 553 53 18. Ина, ина поёнгиша, ина не поёнги, ина поёнги, ина поёнгиша, ина я касе скриншот мекунад, скриншот кунед. Ина поёнгиша, Беҳрӯз 925 Телеграм ма, ина Телеграм. Барои акаҷоно, марҳамат, Телеграм будурем, обязательно обуна шавед. Ина дафъа 80 мошин мон, халқ бовар мекунад. Акай Парвизҷон, 20-та мошин мондестам и даф, 20-та мошин, ки 15 рӯз вақт. Хай, тезтар гирем. Мардуми Ӯзбекистон иншоалло бигиранд, мардуми Қазоқистон гиранд. Баредир ман корсатинг барбир тушунмаяпман. На, рӯйхат чиқкан, апаҷон, рӯйхати кӯринг, финални кӯринг, апаҷон, иншоалло, финални кӯринг. Ака, рӯйхати дидум, 200 сомон буридам. Муборак шав, Абубакр акаҷон, муборак шав. Рӯйхати 200 сомон буриди, иншоалло, сабр ки, билет мерава. Аз шумо ҳам розӣ шавад Худованд. Зинда боши, апаҷон ман, иншоалло. Ҳазор раҳмат, апаҷон, ҳазор раҳмат ҳамаи шуморо, ҳазор раҳмат, миннатдорум. Ака, мо финала тамошо накардем. Агар ягон пул буромадагӣ бошад, билетомо аз куҷо фаҳмем? Мо 100 билет доштем ку. Зинда бошӣ, маша, апаҷони ман. Касе ки 100-та билет дошта боша, ай 100-та боло, сари 100 дона билета панҷта билет дига ай бозӣ нав подарка метем. Ман гуфта будум тона, агар буридагӣ набошин. Агар бурида бошин, ягон чи, ҳеҷ чиз туҳфа дода наметавонам. Буридагӣ набошин, ай бозӣ нав бо туҳфатон метем билет. Айда бо чико кунем, акаҷоно, барое ки бибинед честныйги мара. Ана, Телеграмда ҳастай рӯйхати ғолибо, Телеграмда ҳастай. Боз бо рӯйхати чирам рой мекунам, мепартом рӯйхати ана 2000 одаме, ки бо билет буромадагиаша, ваям мепартом, акаҷоно, Телеграмша. Линкини тушунмадим. Номер Телеграм як бори дигар бугӯ. Ватсап, канали Телеграма, каналам нигоҳ кунед. Дар канал, дар оҷа поиск метиҳен. Хуб, Бехрӯз менависен, англискати Бехрӯз 929 553 53 18. Ин, акаҷоно, як бор дига шумо дар нишон метиҳем ссылкаи Телеграма. Хош, ина як бор и каналда нишон метиҳем. Дидестен? Ина иҷа, ина иҷа, ина, ина инҷада, ина, ина сен, ина дидестен, болодай, ина иҷада, ина, ина, дидестен, болодай. Ҳазор раҳмати калон, ҳазор раҳмат ҳама шумода. Хош, бачаҷон, бозӣ честный гузашта, гап мардума гӯш накун. Миннатдорум, Саодатҷон, апаҷон, ҳазор раҳмат. Салом, бози нав видеоша кай мебироям? Шаҳбозҷон, ҳаракат мекунем. Бозии навбатӣ, акаҷон, ана бо мегӯм тона, бозии навбатӣ шоҳҷоизаро ай Хитой меорем. Шумо дастгирӣ тезтар кунем. Дута ҳамхела ранги ҳами кабутак ай Хитой меорем, акаҷоно, нав, тоза, ранги ҳами мошин, шербачако, ай Хитой меорем. Розӣ ҳастен? Ду дона ранги ҳами қамчил гирен, шумо билета гирен, ду дона ранги ҳами кабутак, ки мумкин и дафъ насиб кунад, ки якта Тоҷикистон мезана, якта Ӯзбекистон мезана ай ҳами мошин. Ин насибай, ин мошин вообще зури бадай, бовар кунед, акаҷон. Ҳоли ҳамо апашка ҳай кунад, дуруни Ӯзбекистонда ҳай кунад, ҳамо ҷои худашо, ки дигар дигар ҷо, иншоалло, ки ҳоло мебинем. Берӯз, ака, ватсапи ватсапда обязательно ko'taramiz. To'rtta Ватсапimiz bor hozir. Hozir, ayni hol, ikkita shogirdim ishlayapti. Birtasi ukam, birtasi jiyanim hozir ishlayapti. Успеть qilsa, inshaalloh, javob beradi o'zim. Чанд сум билет? 8 сомон. Yangi o'yinimizga ham shu 11 000 so'm, O'zbekiston so'miga bo'ladi, 11 000 so'm. Xudo xohlasa, akajon, aka ukalar, Tojikistonga hamma dokumentlarim чётки. Xudo xohlasa, shu moshinani topshiray, чётки bo'lsa, inshaalloh, O'zbekistondan ham boraman. Biron nima bo'lsa, dokument dokument qilish kerak bo'lsa agar, inshaallohki, yo'lini topsam dokument qilganga, O'zbekistonga dokument qilaman. Shu Tojikistonga o'yin qo'yganmizku, отдельно O'zbekistonga o'ziga o'yin qo'yamiz, xudo xohlasa, agar ijozat bo'lsa. Hozir biz Tojikistongamiz, hamma moshinalar Tojikistonga. Просто kim O'zbekistondan moshina olsa, O'zbekistondan moshina olib beramiz. Shu nima borku, Nissan, shu shunaqa. Kim O'zbekistonda yutsa, joyiga Cobalt beraydim, Opel yutsa, joyiga Matiz beraydim. Shunaqada, akajonlar. Shu uchun O'zbekistondan съёмка qilganmiz, Tojikistongamiz. Ana, faqat layk bosing, hammangizga omad. Rublga nechi pul bo'ldi biletni narxi? 70 rubl birtasi, birtasi 70 rubl. Kimga nasib qilgan bo'lsa, o'sha oladi. Faqat xayr deb oling, akajonlar, aka ukalar. Hammangizga omad, hammatondan omad, barodarjon. O'zbek ham gap bersin, tojik ham gap bersin, akajon, harakat qilingki, hamma bifahma. Бародар Бехруз, ай Хитой ҳамо гуфтагирам заказ кун. Обязательно, обязательно. Ма план да буд, акаҷоно, ки хуш, ҳамун сурати чира дорем. Як мошини дига буд, акаҷоно, вай монданӣ будам. Ҳоли намегум, ҳоли намегум, барое ки ӯ мошина мумкин баъд и бозӣ монам. И бозӣ бигзара, вай мошина мемонам. Вая нархаш 600 000, 550 000 сомонай, шербачако. Ана ҳамин сабаб, акаҷоно, навбатӣ бозида вай мешава. И бозида дута дига намешава. Бисёр имрӯз бозӣ даҳ, нафаҳмидам, чӣ гуфтем. Ҳоли суратша нишон наметем. Ӯ мошина насиб куна, и бозӣ бигзара, баъд ӯ мошина меорам, баъд нишонтон метем. Ҳамун уйналадан бор ютубгаям чӣ қадар ютубларам рӯйхати, ака? Инстаграм, Телеграмга бор рӯйхат, акаҷон. 2000 кас биромад, гуфте-ку, чӣ хел, айкуҷо, чира дар назар доштен, фаҳмонем. Ман сюрприз гирифтам, 2000 нафар ай ҳамн одамои билет бозӣ буд, ку бо билет гирифтам, 2000 нафари шумо бо бурд кардам дар ин бозӣ. 2088 нафартон билетш бозӣ кард дар ин бозӣ. 2080 одам дар ин бозӣ бозӣ кард, билетатон, яъне бурд кардем. Хоб, ана 2000тон полный бигем билет. Ана ҳозирам рӯйхати ҳамоам мебуред, шумо мебинед, ҳаматонда мо одамои буромадагида ду билет, ду билет ай бозӣ на мераватона. Ин насиб ай мумкин, шербачако, ҳамун билети подарка шумо ай бозӣ на билет мошин бизанед. Акаҷон, Телеграм, агар именно Телеграмга xohlasangiz, yozsangiz, akajon, shu Whatsappimiz borku, любой Whatsappimizga Telegram bor. Agar xohlasangizki, именно Telegramga yozsangiz, любой shu Whatsappimizga Telegram bor. Men sizga hozir WhatsApp, Telegram kanalimizga sizga показать qildim. E, aka, ҳамо Telegram чанд гуфтӣ? Telegram Бехрӯз, английский Бехрӯз, 929 553 53 18. Поиск метӣ канала, тамом. Ҳамон канала поиск метӣ, тамом. Намоз ма шуморо фаҳмонам. Ҳамин поиск давози англисӣ нависам. Бехрӯз дидестен, акаҷона? Боз менависем, мебуред, барои ки чанд одам буру места. Ман иҷа нишонатем вайора. Ма полный Бехрӯз менависам. Бехрӯз, 929 553 53 18. Дид, акаҷона, болода менависе. Ина ма уҷа одамо буромадан. Ина ҳам хеле не, болода поиса Беҳрӯз 929 550 53 18 менависӣ, баъд иҷа канал мебурад, канали ма. Каналда медуроӣ, ина рӯйхати ғолибо ҳастанд, дистен? Ина, ина, акаҷоно, ина. Ҳамин сабаб, акаҷоно, марҳамат. Баъд подписаться мекунем. Чӯ подписаться мекунӣ, тамом. Худованд нигаҳбони ҳамат боша. Иншоалло, сабр кунед, истимтона ҷавоб метиҳем. Ҳаматон хобои хуш. O'zbekistonga moshinlarni qanday olib kelasizlar? Gulnoza opajon, генеральный доверенность beramiz, haydaydi. Keyin agar sotish xohlasa, sotsa, sotadi. Генеральный доверенность beramiz shu nomerdan. Shu nomerni просто apashga, shu apaga подарка beraman, o'zimni nomerimni, to'rtta to'qqizku, o'shani просто shu apashkaga подарка beraman, haydab yursa. Mendan подарка apashkaga. Hali apashka bilmaydiki, shu nomer подарка bo'ldi. Men shu apashkaga yutdi, подарка beraman shu nomerimni olsa. Kuzataman o'yiningiz, честный siz, 23, 24 kuzataman. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Va alaykum salom, Adhamjon Xaliyev, sog' bo'ling. Sog' bo'ling, akajon, rahmat, akajon. Намедонам, акай Бехрӯз, мардум девона шудиян. Честный, честный, раҳмат кардам. Qolgan moshinlarni-chi? Qolgan moshinlarni ham xohlasa, pul oladi, xohlasa, moshinni oladi. Agar haydab yursa, генеральный доверенность beraman или xohlasa, farqi yo'q. Opelni yutgan bo'lsa, aytsa, joyiga Matiz olib beraman, farqi yo'q. Alloh rozi bo'lsin, umringizga uzoq bo'lsin, Allohning panohiga. Rahmat sizga, akam, sog' bo'ling, akajon. Sizga omad, akajon, hammangizga omad. Keyingi o'yin qachon? Keyingi o'yin уже boshlandi уже. Kim bilet olsa, oling, tezroq bilet olsang, oling. Qarang, men shu sizni pulingizdan men moshina sotib olaman. Sizni pulingiz, siz pul yuborasiz, men shu puldan men moshina sotib olaman, o'yinga qo'yaman. Kim yutsa, o'sha moshinani beraman. Men богатый odam emasmanki, o'zimni pulimdan hammasini sotib olay. Yo'q, siz pul yuborasiz или moshina men qarz olaman. Siz pul yuborasiz, bilet olasiz, pulni shu egasini shu moshinani olamanku shu firmadan, o'shani moshinani pulini отправить qilaman. Bu o'yinga moshin qoladi. Siz yutasiz, shu moshinani sizga olib borib topshiraman, akajon. Shu uchun поддержка qiling, layk bosing, tezroq bilet oling. Moshinlarni hammasini shu, xudo xohlasa, yana video qilamiz. Xudo xohlasa, sotib olamiz, video qilamiz, inshaalloh. Siz ko'rasiz, yutasiz, o'sha oling bilan. Ҳаматон раҳмат, akaҷон, дастгирӣ кунед. Билет ҳаст, гирифтан гиранд. Бози навбатина касе ки билет мехарад, марҳамат, бихаред. Одамое ки мошин задем, хона задем, документатон рӯй карда монед ватсапда. Ман иншоалло проверка карда, документатон туғрӣ карда, яъне мошинотонро биспорам. Якум очурат мехоҳам ки шоҳҷоизаро не, мехоҳам Опелоро биспорам, баъд ба сари шоҳҷоизаҳо хонаошон бурда биспорем. Шоҳҷоизаҳоро хонаошон бурда месупорем. Ниссанам хонашон месупорем, Безочерам хонашон месупорем, ана мошини кабутакам хонашон месупорем. Хош, документҳои и хонарам фора мерам хонаш, хонашта месупорам. Баъд меём, бо иҷа бо видео мекунем, қатиш месупорам ша, ки шумо бубинед, ки куҷо рафт, чӣ хел рафт, чӣ хел нашид, кӣ бурид. Хуш, ака, ҳечи набуридам. Хай, насиба, чизе ки боша. Яна o'yin bor, ҳа, яна o'yin bor. Ким билет олса, олегинлар, акаҷонлар. Ҳамаиза омад, ҳамаиза омад. Тез биёрша, гап нестай. Иншолло, клип созам, зинда бошӣ, гап нест. Салом, ва алайкум салом, бачаҷон. Ош шавад хона, ош шавад, ош шавад, ҳамада ош шавад. Қурбон, 500 партома, гап нест, обязательно. Салом, ва алайкум салом, Қурбонҷон, обязательно. Сабр кунем, призотонам течение ҳамин ҳаракат мекунам, течение як ҳафтада полный биспорам, акаҷон. Илтимос, сабр кунем, як моҳ, якним моҳ намекашад призспорима. Ҳаракат мекунам, як ҳафтада, от силы 10 рӯза полный биспорам, акаҷон. Майлаш, сабр кунед, тамом. Ҳазор раҳмат ҳамаи шумо, Худованд нигаҳбонтон боша. Ягон камбудӣ боша, бахшиш. Бозӣ нава дастгирӣ кунед, марҳамат. Касе ки ҳамин омада иштирок кардан мехоҳад, бозӣ честный ра ай пеш дидан мехоҳад, марҳамат. Сум сума чо мекунӣ? Сума чо мекунӣ? Билет бихара, акай. Билети ман набуромад ку. Шогирдотон хонда сохар тамошошон кардам, акай Саидзода, акаҷон. Хай, насиба. Хай, Насиб да боша, бурд мекунӣ, насиб набоша, ҳичи. Бозӣ рафтестай? Бале, бозӣ рафтестай, акаҷон, бозӣ нав рафтестай. Хона ҳам дар рӯзҳои нағз зиндагӣ кунад, иншоалло. Иншоалло, рӯзҳои нағз, иншоалло, истифода барад, зиндагӣ кунанд. Билет бигирем? Бале, ака Қурбонҷон, билет ҳаст аз бозӣ. Намедонам, Муҳаммадҷон билетона рӯй кардеса аллакай, чанд қай тонистеса. Касе ки билет нарасид ай бозӣ гузашта, ман гуфта будам, тонако бисёр одам на билет расидагӣ нестай. Ҳамон ҷои пулотонда, иншоалло, ай бозӣ нав билетон мерава. Фақат аллахон нашавен, сабр кунед, фикр накунед, ки сумотон сӯхт. Не, мерава. Ака, чӣ мега, 500 сум бите? 500 сум ай бозӣ бурд кардагиай, 500 сум, яъне дар карта рое ки гуфтеса ҳам саб, акаҷон. Билет мегум напартофтиан, акай Саидзода, акаҷони ма. Дар оҷа ӯ қабилет буд, акаҷон, ҳамаша ма хондагӣ нестам. Аммо одамое ки бурд кардагиан 2000 дига, ҳамора номошона хондам. Гуфтам, касе дар маъқул буд, биёянд, дар онҷа иштирок кунанд, билетҳоро бироранд, букованд, ҳамон дурини лотаторо хушон бинанд. Ман ҳамаша ҳисоб кардам, ҳамаша ҳисоб кардам. Ман дар қуфтӣ андохтам, ҳисоб кардам ва қуфти қати пур карда, на 2000, 3000, 4000 ҳисоб кардам, дар шумо ҳамаша нишон додам, ки ҳамин қабила дар бозӣ ҳастай, на камай, на зиёдтай. Тамом, ҳазор раҳмат ҳамаи шумода. O'sha biletim o'taverdimi? Nasibingizda nima bo'lsa, o'shani yutasiz, akajon. Yana bilet bor, olingiz. Hammangizga katta rahmat, hammangizga omad. Акай, ма чени призои рафтагӣ, чени билетҳои рафтагӣ мошин мондам, акаҷон. Салом, акай, билет ман набромад, ба номи Хуршедҷон буд, ватсапам маҳкам шудагӣ. Акай Азҷон, иншоалло, ки ҳамин чизе ки буромада боша, иншоалло, менависем тона, худо хоҳад. Акай Бехорӯз, як бор синам кун. Хоб, акай рафту Рафзо Хонорова, Рӯҳафзо, апай Рӯҳафзо. Хоб, насун масунтон кардам, апаҷон. Худованд нигаҳбонтон, худо дуруст кунад. Ака, билетҳои 2000 касда ваъда кардагӣ чӣ шид? Ҳамонро, иншоалло, рӯйхат мекунам, дар чӣ мепартоям, дар Телеграм мепартоям, шумо мебинем. Баъд билетҳоро рӯй кардан мегирем, худохоҳ. Чанд сумай, ака? Акаҷон, бозӣ нав ҳаракат мекунем, 15 рӯза ҷамъбаст кунем, чанд қай билет бирава. Бозӣ нав нархаш ҳамин 8 сомон. Баъд, бародароҷон, касе ки мега, барои бозӣ билетш кам, ҳозир ин бозиро ку мебинем. Агар ки маъқултон боша, як бозии 3000 билета, 3000 приза ташкил мекунем, билетш 200 сум, 250 сомон мешавад. Марҳамат, касе ки мехоҳад, марҳамат, бигира. Розӣ ҳастем? Ин бозиро, бозӣ бомба рафтан мегирад. Просто барои касе ки мехоҳад, як 3000 билет мекунем, 3000 приз, ҳамаи билетон бозӣ мекунам. Просто қимат мешавад билетш, 250, 300 сомон мешавад. Зури ки ҳам кас мераса. Мо бурдагии мошина нархаш чанд қа? Нархи бурдагии мошинтон 250 000. Ӯзбекистон даки намедонам чанд ҳазор. Ӯзбекистон рафтем, 280 где-то ҳазор, 28 000 доллар гуфтан Ӯзбекистон ҳамин мошина. 28 000 доллар Ӯзбекистон гуфтан ҳамин мошина. Барое ки ман бозии навбатӣ хостум, аз Ӯзбекистон якта харом, якта Тоҷикистон. Ӯзбекистонда мошин қиматтар, ҳамин сабаб, яъне 28 000 доллар дар Ӯзбекистон буда ҳамин мошин, бо будаи қиматтар. Салом, акаҷон, билети мо биромада боша, хитон менависен? Албатта, хумон менависем, рӯйхат шоло мебуроя, мегирем. Гап нест, ака Қурбонҷон. Дар Ватсап нависен. Касе ки бурд кардагия, фора айҷош билет мегира, фора пул мегира. Ихтиёр дар хитон, акаҷон. Чи телевизор биромадагия, чи телефон, чи ки холодильник биромадагия, чи конверти пулӣ биромадагия, фора билет мегирен айҷош, фора ҳамун, яъне пул. Агар нигоҳ кунед, касе ки ҳамун ҷои билет, ҷои пулашта агар билет бигира, як шанси дигар, ки агар ҷои пулашта билет бигира, ай бозима ай 30 дона билет меояд, например, 30 дона билет бигира, агар ай 30 дона зиёд, сари 30 донада се дона подарка нею, чор дона подарка рӯиш мекунам. И барои одамое ки пулашон дар билет харидистиянд, пуле ки Дар бозӣ бурд кардагиан, ҳамуда билет харадистиян. Ака, чӣ ба билетҳои ман набуромад? Хай, ака Зарипов, акаҷон, ман намедонам, фақат Худо медонад, ки чӣ вач билети ту набуромад, акаҷон, чӣ ту бурд накард, ира Худо медонад, акаҷон. Ман намедонам, фақат ман ҳамиқа честный ги бозӣ магзаронда намедонам, тамом, акаҷон. Салом алейкум, где билет, что получилось? Ватсап я написал, никого не ответит. А Маъруф акаҷон, салом алейкум, sog' bo'ling, akajon. Sabr qiling, обязательно javobni olasiz, akajon, обязательно sizga bilet boradi, faqat sabr qiling. Mitsubishi Outlander qancha dollar, aka? Gulnoza akajon, Mitsubishi Outlander, Mitsubishini olsa, Mitsubishi beramiz, akajon. Mitsubishi Outlander shu Opel bilan narxida. Xo'sh, салом, ака, ҷой билет. Хайр, хайр, яви хайр, зинда бошӣ. Билети бозӣ номуш чӣ, мамаҷон? Бозӣ нав номуш, амаҷон, билети бозӣ нав номуш чӣ? Бо нигоҳ кунед, шербачако, бозии навбатира, бозира номи билетом бозии Беҳрӯзтиҷӣ буд. Бозии навбатира номи билето, номи ҳамон охирида билет мешавад, Беҳрӯз Хайр мондагем. Беҳрӯз Хайр, Хайр, номи бозӣ Беҳрӯз Хайр мешавад, акаҷоно. Хайр, худтон фаҳмидем, ки мақсади ма чия. Ман мақсади ҷдм кушодум, ҷдм ма Беҳрӯз Хайр, бозӣ честный мардум. Самандар, зинда бошед. Хайр, хайрияви хайр, зинда бошед. Миннатдорум. Барои ҳам сабаб, акаҷоно, чен тонистагим дастгирӣ мекунем. Ҳозир бисёр одамо жда касе на финалам гузашт, иншоалло, ки мерам, ёрдам мекунам гуфта ҳаракат мекунам. Хай, майда майда чен тонистагим ягон чи барам, иншоалло. Худованд нигаҳбони ҳаматон бошад, дар паноҳи Аллоҳ бошед. Ягон камбудӣ боша, бахшиш. Билет гирифтанӣ бошед, дар Ватсап нависед. Нархи билет чанд? Нархи билет, акаҷоно, 8 сомон. Касе гап дора, марҳамат, дар Ватсап, дар Инстаграм нависед, иншоалло, ответ онро мегирем, саволотонро ҷавоб мегирем. Ман бурдам, Самандар, оф шав, акаҷони ман. Касе бур карда, фора мошин, фора пул, мақсадам шуда. Мехрӯз теҷи бародар, телефонтон чӣ буд, ҷавоб наметин баъди бозӣ? Акаҷони ман, баъди бозӣ успеть намекунем. Баъди бозӣ одам бисёри баъд занг мезананд. Баъд баъди бозӣ ҳама бачаҳо монда мешаванд. Баъди бозӣ робот нестанд, ки 2-3 рӯз хоб накунанд. Баъди бозӣ хоб мекунанд ҳамаш. Ма 24 соат бачаҳоро монда будум, кор мекарданд. Рӯзи бозӣ ҳамаш 24 соат бедор кор кардагӣ ҳастанд. Ҳамаш бояд иқа хоб мекарданд, баъд телефона ҷавоб медоданд. Ҳам хеле аст. Ҳозиам успеть накардестиан телефон, чорта Ватсап да занг мезанед шумо. Раҳмат, зинда бошед, апаҷон. Чорта Ватсап да шумо занг мезанед ба навбат. Иш кати гап зеста боша, уша барошта наметавонад. Рӯйхати ғолибо ҳаст? Бале, Телеграм каналда ҳаст. Рӯйхати ғолибо ай куҷо тамошо кунем? Телеграм каналда мондагим. Худованд нигаҳбони ҳама боша. Ҳамаи соғ болем, ҳамаи омад. Билет бор, яна o'yinimizga билет olingiz. Sog' bo'ling, Xudovand hammangizga omad yana o'yinimizga. Xudo xohlasa, harakat qilaman, yana efir qilaman. Faqat kim yutgandi, sabr qiling, inshaalloh, tezroq harakat qilaman, prizlarni topshiraman. Ҳазор раҳмат, касе ки бурд кардага, сабр ки иншоалло, ҳаракат мекунам, призотонам месупорам. Дар паноҳи Аллоҳ бошед, Худованд нигаҳбони ҳамат боша. Эфирро қатъ мекунам, зинда бошед.